ай духтаро бахшиши калон ба худо як соата қачи ҳаматон салом алейк карда истам. ҳаматона хунда аялав ҷавоб дода истабдаме ба худо дина дар кор беовоз монда будам аёдам биромадааст. агар не ман ки қати ҳам қачи гап зада саволотон хеле алегот саломтон алей гирифта шитам амҷа. ҳама каса хуш омаден духтарои азиз. ина хай бо аялав саломотон алейк бигирим биём. салом якум лайк созен хубен ва алейкум ассалом лазаҷон чӣ хеле созӣ саломатиҳо хубай фарзандакот созан хуш омадӣ тоҷинисо салам ва алейкум ассалам простаи даступна ассалому алейкум ва алейкум ассалом фарзонҷон чӣ хеле созӣ саломатиҳо хубай фарзандакот созан рамазонҷони фархурӣ салом сеюм лайк раҳмат барои лайкот ва алейкум ассалом хуш омадӣ сеюм лайк раҳмат барои лайкот простаи даступна ва алейкум хуш омаден ҳаматон панҷум лайк раҳмат барои лайкот нури калбон салом алейкум ҳама каса хуш омаден духтаро додаро ина ба худо чӣ кардам овоза нав гирён кардам ҳаматон дар раҳмати калон ки омаден дастгирӣ карда истен. ҳама хеле нашитем ба худо ози мешитам агар ози ту намегуфтӣ як соата гап зада шитам қатитон. алҳамдулилло шукр шумо сӯзани хубе апаҷон худора шукр сӯз лазаҷон рецепти салом ва алейкум ассалом рецепти чӣ хеле созӣ саломатиёт хубай хоҳарҷон хуш омадӣ ва алейкум апай вкусни панҷум лайк раҳмат барои лайкотон хуш бошен духтаро созен худора шукр рецепти чо кади сози тинҷи саломатиёт хубай дугона тиви шашум лайк салом ва алейкум ассалом дугонаҷон чӣ хеле созӣ саломатиёт хубай тамига мултиварка да ход карда истам баъд да кухни чида да плита хомшурбо мондам амҷа шитам гуфтам қайфир кунам силка монен мандашен алҳамдулилло шукр сӯз хуби напоям апай дугона хуш омаден мега тоҷинисо сӯз алҳамдулилло зуҳро акбарҷонӣ салом алейкум зуҳроҷон чӣ хеле сӯзӣ саломатиёт хубай ҳафтум лайк раҳмат ҷонум барои лайкот хуш омадӣ фаберлик ба пеш хуш омадетон ҳама каса сӯз мо худора шукр раҳмат апаҷон ман хӯрок тайёр кардастам о мамамхе хуш омаден ҳама каса духтаро хуш бошен апай дугона шен манда ина касе лаззат да обуна нест духтаро обуна шавен дастгириш кунен меша сӯз апаҷон шумо чӣ хеле энсозен худора шукр сӯз личка чида номерои мара намедонӣ зуҳро касе ина просто даступна да обуна нест обуна шавен духтаро дастгиритон мекуна добрый пчеловод салом ва алейкум ассалом хуш омаден акай фахриҷӣ касе ина дугона тиви да обуна нест обуна шавен дастгириш кунен хоҳармона добрый пчеловод акаҷон созен тинҷен ҳамин силкаи боло да обуна шавен дастгирӣ кунен хоҳармона ба ду каналтон ина хаи духтаракодам шавен меҳмонои нав имада
ватсап ҳамун пешинатуна апаҷон. ҳо агар дошта бошӣ баъд аз 1-2 соат мада бинавис дар ватсабим илтимос. салом, 7 лайк. 10 минут истоду майлаш хай. Аллоҳ нигаҳбонат. Майли Лаззатҷон хуш омадӣ. раҳмат барои дастгирӣ карда омадагид. Кареяҷон чихели созӣ саломатиёт хубай фарзандако созан хуш омадӣ. касе ина вкусни проверенные рецепти да обуна нест, обуна шавен дастгирӣ кунед, шуморам дастгирӣ мекунам. апай хушрум идои меомадагӣ қати раҳмат нури калбон. идои меомадагӣ та муборак бошад додарҷон. зуҳро меҳмони мо шавен. майла шапаҷон мегӯяд. добрӣ раҳмат. ноюм лайк бо каду задам. раҳмати калон акаҷон барои лайкотон хуш омаден. просто и даступна силка оварда. касе неста обуна шавен, шумо дам обуна мешавад, дастгиритон мекунам. мама Осия салом созен хубин апаҷон. салом ҳамада. ва алайкум ассалом амаҷон чи хели созӣ саломатиё хубай фарзандакот созан хуш омадӣ. просто ман шумода ҳастам. тоҷинисо ном табу англисӣ кардӣ. нури калбон да касе нест обуна шавен бачан каналош духтаро дастгиритон мекунам. раҳмат ба шумо низ муборак бошад. лаззат ҳастам шумода мега тоҷинисо. тоҷинисо хуш бошен апаҷон. шукри аллоҳ морам созен. худо ҳама вақт соз бошен ҳама каса. хонда натонистам бо англисӣ кадумша. ман медонам барои чи англисӣ кадӣ. барое ки ба фикрам эфирои ки мерай аму англичан па англичано мерай барои ҳавай. ай мара тахмина гуфта наметонам. тиҷи мегуфтам фақат. корея шудам комент қатӣ мега акай добрӣ. касе ин акай добрӣ дам нест обуна шавен дастгирӣ кунем ба каналошон шумо дам мешавам. вкусни шавен мега тоҷинисо. касе обуна нашида боша обуна шавен дӯстон. шукрон тиҷӣ салом созен апаҷон. ва алайкум ассалом шукронаҷон чи хели созӣ саломатиёт хубай корот ҳама соз хуш омадӣ шукронаҷон. да ҳама шудаистам коммент мондаистам. раҳмати калон акаҷон барои дастгиритон. ина шукрон тиҷидам шавен ваям дастгирӣ кунен. корея добрӣ илтимос зангула қатӣ шавен мега. дӯсто ида биен як биза қурбонӣ мекунам мега нури калбон. майли насиб мерем добрӣ эки добрӣ мегум. нури калбон соз раҳмат шукронаи худо апаҷон. худо ҳама вақт соз бошӣ ҷонон. хуш омаден ҳама каса бо як бори дига. акай добрӣ шавен мега тоҷинисо. раҳмат мега намеарзад ҷонон. ҳоли эфирит гуфтам я будром чӣ кардам нашид дромада ба фикрам киштагии эфирта. ами як чишмам ҳоятш маҳкам я ютуб дромадам давида бромадам гуфтам аввал авқот накунам ба фирҷа ютуб дром. ба хаёла ман ҳама до обуна ҳастам мега Осия. салом созин апаҷон. ва алайкум ассалом моҳруҷон чи хели созӣ саломатиёт хубай фарзандакот созан хуш омадӣ. шукрон чи хел шумо. да ҳаматон шидаистам комментош қатӣ бародари тоҷик мега. ина канали дуюмшон.
тоҷинисо шидам лайк қайти мега Зуҳро закрепит кунед апи тахмин ку силкат моҳру ва алайкум салом хуш омаден куштумша барои аввал ягане ман дуромада натонистам кадуми нашидай мада бия идда я лайк будай мега Нури Калбон ина касе Нури Калбон да нест дастгирӣ кунен ба чанд каналош мада обуна шидагиай ҳамаи каналош қати омада лайкора монда мерава Нури Калбонам дастгирӣ кунен соз раҳмат просто Зуҳро раҳмати калон силка монен мега раҳмат мега намеарза нағз бошед даки шидаистам пагоҳ шавендаман мега бародари тоҷик бахило накунен мега Корея ҳастам шумода худудсозӣ хоҳарҷон просто мадам бишен мега мама ина мамадам бишен дастгириш кунем мамаҷонам як канали ҳамиам пеш брава ина Корея влог дам шавен дастгирӣ кунем апай шукрона ҳастам шумода мега тоҷинисо Нури Калбон шидам мега простаи даступна Нури Калбон додарҷон простаи даступнара ба каналот ҳатман дастгирӣ кун салом апаҷон сӯзед ва алайкум ассалом нисоҷон чӣ хели сӯзи саломатиёт хубай хоҳарҷон биё хуш омади айбари боло гузар Маҳаммад 227 шидам мега тоҷинисо силковат мамаҷон там обунаша дастгирӣ кун хоҳармона 11 лайк апаҷон сӯзед худора шукр сӯз пиёза реза кунам ба худо хонда наметунам тоҷинисо ба наздикӣ мемонам камтар видео партон бад Зуҳроҷон ҳаракат кун айрӯзе ки ами чӣ кардӣ тез чӣ кун каналота пеш бибар ҳоли бо даличкам бинавис мегӯ ку шукронҷон дагҷон навистӣ видеои нав дорам хабар гирен саоб дар кор боша мемонам видеоотона мега ина касе ки да шукрон тиҷида нест духтаро обуна шавен видеои навша хабар гирен шуморам дастгирӣ мекунам сообщества ҳамае чӣ дора дастгирӣ мекунад духтаро соз апаҷон раҳмат худо ҳама вақт соз бошен духтаро алайкум салом нисо морам дастгирӣ кунен мегаҳо касе ина нисо да таҷричка да обуна нест духтаро обуна шавен дастгирӣ кунен канали ҳами хоҳармонам пеш брава ина Нури Калбон омад ба каналош дастгирикунӣ Зуҳроҷон гап нест мега тоҷинисо бародари тоҷик мега марҳамат як лайк ва як коммент ба пагоҳ обуна шавен мега акай Фахриддин касе ина духтаро шумо дашидан шумоам акара дастгирӣ кунен обуна шавен апаҷон чӣ тайёр кардести бӯи ба мазза омадаистай ози дар хона ози мултидару тирезору ҳамара кушодам чӣ кардаистам макарон палов кардаистам барои кори мардак мава яду рӯз мебара баъд дар плита хомшурбо кардаистам барои хӯрдан монда хона 12 лайк омадам бо ура ида мара қурбонӣ мекунанд бе мега ина Нури Калбон омад ба каналош дастгирӣ кардаистай раҳмати калон бе мега асмои ноз салом асмои ноз чӣ хели сӯзи саломатиёт хубай фарзандот сӯзан хуш омадӣ 13 лайк ассалому алайкум ва алайкум ассалом оилаи таҷикӣ дар Россия чӣ хели сӯзи саломатиёт хубай
ман ҳамитра дар группа қуш каданиюм номерота намедонам айки ҷо биёвам. салом ба ҳама. Замира. Ва алайкум ассалом Замираҷон, чӣ хели созӣ? Саломатиёт хубай? Хуш омадӣ. 539 шидам. Тоҷинисо мега 17 лайк. Зули Каримова. Раҳмат барои лайкотон. Апаҷон хуш омаден. Майлаш апаҷон, айпагоҳ видеокунира сар мекунам. Ҳо ҳавай чиёта боро тагирифти ҳамара видео кардаам биги. Ман тра дар группа худо хоҳад хуш мекунам, духтаро ҳам дастгирид мекунам, там духтароро дастгирӣ мекунем. салом сӯзен хубен тахминҷон. сӯзи хуби худора шукр апаҷон соз. хутон созен тинҷен саломатиё хубай. фарзандо созан хуш омаден. мулобачао буна бишен мега. нури калбо ман шумо дар шудам мега. простаи даступна. зуҳрон меҳмон шавин мега. бародари тоҷик шидумтон. хоҳари азиз, рӯзаи рӯзи арафаро фаромӯш накунен. агар тонен рӯза бигирен, зеро пайғамбар гуфтанд касе рӯзи арафаи иди қурбон рӯза бигирад, гуноҳи соли гузашта ва соли ояндааш бахшида мешавад. кая ки рецепти шидум проста мега. бекор шавам видеои ҳаматонро тамошо карда лайк мемонам. номер мегирӣ занг намезанӣ мега. бародари тоҷик. акаҷон бовар кунен ами эфира ман барои соат ҷамъкунӣ карда истам. видео партофта натониста истам. як сутка кор карда истам. як сутка ина омадам айкор хов рафтам хестам. ина бо авқот карда истам. озе мешава шав хая сармона мемонем бо саҳар мешава бо як сутка кор мерам. ҳоли насиб занг то мезанам. ӯ охи номерои ҳавай зана кабитен ман худам зангаш бизанам охи. марҳамат як лайк ва коммент ва паго обуна шавен. асмои ноз шидам зангулаш қатӣ проста рӯзи ид бояд рӯза гирем. шукронаи аллоҳ созем. ва ин смсотон чиқа бисёр шидай. марҳамат мега акай фахриддин имрӯз мега обуна нашавен лайк коммент монену мега пага обуна шавен гуфтаистай. ҳамон духтара ёд медодӣ видео партофтана. охи майли ха кия акай фахриддин. насиб зули обуна бишен мега. добри 16 лайк мондам. хуш бошед хоҳарҷони проста. дар имош нестай номерош. ҳа фаҳмо созен хубен хоҳарҷони проста. зулиҷон шавин мега тоҷинисо. фаҳмо вкусни гирифтан дар кор. раҳмат. оҳи ман чанд каса пропускать кардам. ҳозир шукри худо. раҳмат. ман да занг зан номерота вай да мепартом. майле ки акай фахриддин. раҳмат зуҳро меганоз. салом ҳама каса созен. ва алайкум ассалом мунаввара. чӣ хели созӣ? саломатиё хубай хоҳарҷон хуш омадӣ. не як рӯз аз ид пеш аз ид мега. ҳа фаҳмо раҳмати калон.
муҳаббат влог. Салом алайкум, ассалом муҳаббатҷон, хуш омадӣ ҷонум. Коммент лайк монен, мега Мунаввара. Духтаро ами Мунаввара ами комменту лайкша дастгирӣ кунен. Ба фикрам дар конкурс иштирок дора. Ҳа муҳаббат ки Мунаввара обуна шавед, обуна мешавам. Алайкум салом Мунаввара. Муҳаббат 63 шида мега тоҷинисто. Тач 63 шидам обуна шумо шавед мега. Рӯзи ид рӯзагирӣ мумкин нест. Не, як рӯз пеш аз ид будааст. Рӯзи ид мумкин нест. Апаҷони просто чӣ хеле я лайк монемаде. Канал. Салом дугонаҷон, сӯзи хуби чӣ ҳол дорӣ? Кӯдакҳо созан худо рашагар соз бибиёшаҷон. Худо чӣ хеле созӣ, саломатиёт хуб, фарзандакот созан ҷонум, хуш омадӣ. Зули обуна шавен мега. Исо салом алайкум созен хубин ҳама каса якум лайк ай тарафи ман боз зангулаш обуна шидам марам хабар гиред. Ва алайкум ассалом Исо чӣ хеле созӣ, саломатиёт хубай, хуш омадӣ додарҷон. Ассалому алайкум созен хубин ҳама каса худо рашагар Нозимҷон худо чӣ хеле созӣ, саломатиёт хубай. Ва алайкум додарам Нозимҷон. Дар куҷо лайк мона Мунаввара мега мондагиҳо биромадан тахминҷон мега. Намедонам ҷонум. Тоҷинисо Мунаввара мега ман ҳамиҷа даям мега Дугона ТВ. Раҳмати калон. Мунаввара ҳамиҷам омадӣ мега Зуҳро. Ҳамада обуна шидам мега муҳаббат. Ҳамида лайк монен дӯстони Мунаввара дастгирӣ кунен. Кира бинед Дугона ТВ кора бинед мега. Хубинай ки ҷо хит кардиай мега. Охи ӯ карат гуфти да ёдам истодай номод. Омади лайк монен мега. Ту даст дасти Мусо. Ин Нозимҷон ай простаи даступна надони агар Мунаввара 21 лайк шумо шавин мега. Шукри худо созем кӯдако созан раҳмат Ахмедҷон. Худо ҳама вақт соз бошен. Мунаввара Сунаввара нагӯен охи Мунаввара кадом силка ба даромада лайк мона мега. Даниэл салом алайкум. Ва алайкум ассалом хуш омадӣ. Баъди эфир ҳаматона обуна мешавам мега. Тоҷинисо кани силкат раҳмат мега. Гап нест апай проста. Алайкум салом. Соз мешава аз шумо пурсем сози хубӣ. Худо рашагар Исоҷон соз. Нозимҷон коммент монда будӣ ба ҳамин номут. Манам Нозимҷон гуфта. Ману мега Нозимҷон. Ва алайкум салом хуш омадӣ. Апаҷони проста ина ҳамида мега Мунаввара. Мунаввара мондам ҳамаш да мега. Фаҳмо тоҷинисо апам. Дод аз даст. Мега механда проста обуна шидам тоон мега Зуҳро. Зуҳро дам обуна шавен духтаро дастгирӣ кунен. Иам канали нав шудагиай. Ҳами чи продуксияи Фаберлика мемона ба фикрам. Раҳмат Зуҳро силка монед мега. Раҳмат апам мега тоҷинисо. Ҳама каса боя бори дига хуш омаден. Мама умеет сутеҷики пупсикҷон ба пеш. Салом ба ҳамагӣ хуш бошен, рӯзи хуб дошта бошен. Раҳмати калон мамаҷон чӣ хеле созӣ, саломатиёт хубай, хуш омадӣ. Муазҷон чӣ халай созай? Майла шапаҷон эфирҳои оянда силка мемонам. Силка оварда наметонӣ Зуҳроҷон? Ваалайкум салос и навай саломатира бин. Саломтира бин мегаҳо салос гуфта омад. Намедонам ба кадом чия ки ман салом хондам ака. Мама силка монен мега тоҷинисо. Дод аз дасти Мусо мега комментум да мега лайк монен мега. Духтаро ма видеои нав партофтум даромада тамошо кунен мега бибиоиша. ҳатман видеои бибиоишара духтаро хабар гирен. Касе обуна ҳаст, обуна нест, обуна набошен, обуна шавен дастгириш кунен. Не апаҷон мега Зуҳро. Мунаввара
майли ман нозим мега. Салом 18 лайк. Ва алайкум ассалом Осияҷон. Чӣ хеле сӯзи саломатиёт хубай? Хуш омадӣ хоҳарҷон, раҳмат барои лайкот. Ва алайкум салом просто. Алайкум салом Осияҷон. Тоҷинисо ва алайкум апай Осияҷон. Раҳмат апаҷони просто. Силка партофта натонистаистам мега. Оли ҳамаро ёд мегирӣ. Ман дар ту будам Зуҳро ё не? Барое ки ба фикрам шумо барои дастгирӣ ман обуна шидагӣ буде, на? Зуҳро обуна шавен мара мешамтон мега Биби Оиша. Як гуфтам ҳамаи авқотома видео кунам, чӣ кунам? Баъд чӣ накардам? Видео накардам ба худо, барое ки гуфтам бош татифмон чӣ кун, гуфтам давша ва намекунам, гуфта накардам. Додарам номтона Алиш кунен мега. Тоҷинисо хубен мега. Осияҷон ассалом мега Замира. Зуҳроҷон ман наметонистам ёд гирифтам, шумоя мега ёд мегирен. Ина Мунавварара бинем. Балоча шидай. Осияҷон ман ба чанд эфир ба навистам, ҷавоб надодед мега. Окей мега Мусо. 24 лайк монда Мунаввара мега. Додарам охи хитон фаҳмед барои чӣ мега. Биби Оиша шидам обуна мега. Биби Оишаҷон Зуҳро обуна шидай дастгириш ки хоҳарҷон. Ай силка овардагӣ нестай охи боин. Комментария бумон Зуҳроҷон, баъд Биби Оиша тудам мешава. Баъд Биби Оиша ҳавай силкаи кира биёр, ами Зуҳрора биёр эфирда. Созен просто надидам бахшиш. Фаҳмидим апаи ҷон ина агла ниқати омадам мега. Хуш омадӣ. Соз раҳмат Осияҷон худа чӣ хеле мега Замира. Фаҳму раҳмат шукр. Шумо нас Осияҷон. Апи Замира салом алейкум. Хушбахт бошен, саломат бошӣ. Исо 90 шида мега Тоҷинисо. Исо амиҷа боша ё рафта боша? Додарам ҳамин номи худат созай мега. Охе. Исо шидам шумода мега Нозим. Комментария мон биёрам силкатона Зуҳро мега Биби Оиша. Ножимак фаромӯш кадай апаша мега. Шукр просто мега Осияҷон. Ҳама каса хуш омадем. Бо як бори дига духтаро рафта ҳамин авқот ман хабар гирифта биёмай кухни.
اخدو авқудо баш хуш нашида боша апаҷон. Не рафтам чӣ кардам, хабар гирифта омадам. Зуҳро раҳмат апаҷон, ман шумода чӣ хеле обуна шавам, силка монед ё ки камен монед силкатона биёрам мега. Бародари тоҷик шидумтон камен мондум даже мега тоҷинисо. Фахриддин акаҷон рост мега. Вай да эфиротон 3 одам шидак, ман да 12 одам шидам. Да аработ омадам 20 одам шидам. Камен қатъи мада 25 одам шидан. Ташаккур мега бародари тоҷик шидумтон мега тоҷинисо. Фахриддин акаҷон рост мега. Очаҷони ман нисо хубен. Бародари тоҷик айсар силка монен мега тоҷинисо. Замира апам шидам биша тез мега. Нозим тиви камен мондум силкама биёр мега. Нозимҷон бира силкаи Зуҳрора биёр илтимос. Духтаро обуна шаванд дастгирӣ кунанд каналша. Салом. Наёфтум каментона Зуҳро. Зуҳроҷон номи каналтон чӣ ном дора? Инози Нозимҷон силкаша меёра. Исо. Ина касе истода нест дастгирӣ кунен, шуморам дастгирӣ мекуна исо. Худоҷони меҳрабон. Bismillahirrahmanirrahim. Ваҳ бача. Ви. Тоҷинисо бародари тоҷик шидумтон камен мондум даже мега. Фахриддин акаҷон рост хеша хондам. Замира апам шидум биша тез. Нозим тиви силкама биёр мега. Саду салом мега. Ошхонаи тоҷикӣ салом. Чӣ хеле созӣ саломатиёт хуба ҷонам хуш омадӣ. Наёфтум комментҳои Зуҳро мега. Меҳри модар ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом меҳри модар. Чӣ хеле созӣ саломатиё хуб.
خوش آمدی. سوزن خوبین تخمینه جان. خدا را شکر ساز مهری مادر. و علیکم سلام. تشکر اپا میگه ایسو. مادر جان خوش آمدین. همشهری ابونه شوید. سلام علیکم. رسول لطیپوف. کیرا میگو رسول جان؟ دوستان ویدیوی نو ما خبر گیرین میگه 91 ایسو رسول سیلکه ورد است که من میره بینم کی بود؟ من شیدگیم که او من داته هستم. سیلکه مرا زکریپیت کنین میگه محبت. وازی محبت جو من اول سیلکه تا بیوون با خدا اسمساتون چقدر بسیاره. من بسیارتون اولی سلامتون علیک نگرفتم بخشیش. همین زهرو اکبر جانی نویستگی میگه تاجینیسا خوش باشین. آدمای نو ابونه شین. منم میشه میگه و علیکم خوش اومدین همتون. کو دستگیری کنین میگه محبت. کسی محبت دنیس ابونه شوین دخترو. سیلکه مرا زکریپید که محبت جان سیلکه تا ای سر بیار. خیلی نیفتم. ای رفتم اوقاتو خبر گرفتم اومدم اینا کی ما با سیلکه ترگم کردم. تاجینیسا جان شما کی باشین میگه مهری مادر. خواهر تاجینیسا خوش کلیپسیز میگه رسول جان چه خیلی سازی سلامتیات خوبه. بچه جانت سازه دریا ولو کجای دادیدم جانم. سلام علیکم چه خیلی سازی سلامتیات خوبه خواهر جان. خوش اومدی. فرزندکات سازن. فهمو تاجینیسا فهمو میگه 20 لایک سعید تیجی. سلام علیکم سعید جان چه خیلی سازی سلامتیات خوبه. تو در جان رحمت برای لایکات برای دستگیریات. خوش اومدی. اوسیا اپا سلام میگه. اپا جان از این سازین خوبین کم نمو ویدیوی مرا ندیده استین. دریا جان ها نگو به حد کم نمویم همین افیر کنی در درامده استم چی نیستم. حالی من نمیرات های دخترها میگیرم در واتساپ می نویسم فقط دلیچکم پارتو ویدیو تا که من یوتیوب در خیلی بسیار نشده استم. سزونی کارمون سر شده گای. مادر جان سیلکه مونین میگه تاجینیسا. مورم شوین میگه رسول. تاجینیسا دم ابونش تاجینیسا میگم تدریج کن نیسا دم ابونه شوین. دادارو خواهرو کانال امیرم دستگیری کنین پیش بروه. علیکم سلام سعید خوبین. سعید جان خوش اومدی با یه باری دیگه. کانال مرا دستگیری کنین میگه داریو. کانال داریو جان اینا کسی ابونه نیست ابونه شوین دستگیری کنین شمورم دستگیری میکنم. میشه سوز اپا جان. خدا موقع سوز باشی سعید تیجی. بر رحمت برای دستگیریات فقط دستگیری میکنی. هزار رحمت کلون ناز باشین. سعید تیجی 01 شوین میگه. رسول خوبین میگه اوسیا جان. رسول ابونه شدمتون شما هم شوین. کانالی ما دا کسی ابونه شود 5 کانال خطی میشم شه. مدینه ولوگ سلام علیکم و رحمت الله و برکاتو بر همه. و علیکم السلام مدینه جان چه خیلی سازی سلامتی خوبه. خوش اومدی فرزندکات ساز. سلام علیکم دولت. و علیکم السلام چه خیلی سازی سرتزنی پلاچ. خوش اومدی دادر جان سازین خوبین انشالله. خدا را شکر ساز. سلام علیکم اپا جان تخمینه سازین خوبین انشالله. و علیکم السلام گلچهره جان چه خیلی سازی سلامتیات خوب. فرزندکات ساز همه کسا خوش اومدین. اکای سعید سیلکتون امونین میگه تاجینیسا 23 لایک. سلام علیکم سازین خوبین انشالله. خدا را شکر ساز مویدین جان چه خیلی سازی سلامتیات خوبه. فرزندکات ساز اکای سعید سازی خوبی انشالله. ما نه شکرانه خدا رحمت اپا جان خوش باشین. کودکو خطی اوورایم کی جان دریا جان حالی من نمیرو تا پروست دستوب میگیرم بعد چی میکنم واتساپ دا چی میکنم ویدیوی نه پارتوفتی در کانالم بپارتو که حاضرو من همه روز یوتیوب درآمدگی نیستم. یا درآمدم یا چشمم خطی کوی کردم برآمدم ولی نه درآمدم. مدینه جان سیلکه ورده کسی ابونه نیست ابونه شوین دستگیری کنین خبر گیرین کانالوشا ویدیوشا. و علیکم سلام
алейкум салом давлат. Меша соз апачоин тахмина. Худо ҳама вақт соз бошин. Ва бачои смс аби. Хуш боши давлат ҷон. Ҳама каса чӣ хеш шумо. Додар Муҳиддин хуш омадин. Созин хубен кӯдакотон занг мезананд. Нағзан худоро шукр Дарёҷон. Ҳо гап мезанам саҳари айсутка буромадам. Гап зада то хонаи омадам. Хоб кардам соати 4 хестам ай хоб. алейкум салом абаҷон. Созин хубе иншалло падар модар хубе иншалло фарзанду чӣ хел. Осияҷон силко варда касе нест обуна шавен дастгирӣ кине шуморам дастгирӣ мекуна ба чанд каналош. Лайки қирғанира мондум апаҷон раҳмати калон. Раҳмат тахмина апа мега Саид. Ҳеҷ гап не намеарзам. Муҳиддин хубен Муҳиддин хуш бошин апаи тоҷинисо. Муҳиддин шумо шуда мега шумоам шавин мега муҳаббат. Ина силкаи муҳаббат дар боло кашола дӯстони азиз. Силкаи Зуҳрора ягон кас овард мега? Не, Биби Оишаҷон наовардай. Зуҳроҷон агар аминҷа боши дар Биби Оиша последний видеош дар комментария бимон, силката биёра закрепит кунам. Алҳамдулилло соз раҳмат апа Осия. Меша соз сердце зинда боши дӯстам. Ҳама созан Муҳиддин додарам шуморам иншалло соз бошен. Нағз бошен. Мадинахон ман нав видеои шуморо дидам имрӯз чандтае буд. Акаи Саид айди на канали ман чибаи хелшидаи лайк мемонам лайкҳоро абрат на ютуб мегирам. Хуб апаҷон муҳаббат силкамон мега. Муҳаббат силкаш дар боло ай Муҳиддин. Имрӯз Саид коммент монден нест шуд. Саид ман дам шав ман шумо дар шидам мега. Дарё мешам шавен. Таҷ муҳаббат обуна шидам то намега Нисо. Комментария монен агар рози набоша ҳатман шумо да обуна мешавад духтаро. Намемонен оли лайк сердце то ягон ҳафтара мега. Апаи муҳаббат нағзен созен хубен апаҷон. Ютуб спам метя. Салом мамочка. Силкот рамонен мега. Фаҳмо зинда бошен Аллоҳ нигаҳбонтон. Дарё шидумтон шавен. Саид тиҷӣ шудам шумо ҳам шавен мега муҳаббат. Коммент монен баъди 3 соат мешамтон комментуш қатӣ. Салам ҷанам салам Сия. Неҷасан ҷанам хуш галдин. Салом ба ҳама. 24 лайк. Саол ҷан лайкчун хуш галдин. Привет Сия. Валейкум салом Сия. Лаҳҷа хуш омадӣ. Таҷ силка мега. Неҷасан Саол ҷан яхшиам. Иштан галмиштам. Сар ятиб инду дуриб бирас дидим эфир элим саат шелим йығам. Өзин неҷасан ҷанам силка ку обуна шавин мега. Осияҷон мега Сия. Сия привет, как ты, дорогая? Приходи в гости, ждем вас. Раҳмат дочаҷони ма. Сози хуби чӣ ҳол дорӣ? Нозимҷон салом ҷентлмен. Ой, бахту авқутай фурӯмадай. Гулчехра спасибо мега. Соз Наимҷон худат созӣ таджичка мега. Саид обуна шавен мега. Ваалейкум салом акай ҷентлмен. Намсози хубӣ. Доимо соз бошӣ. Очаҷон манам соз. Таҷ муҳаббат шидам шавен. Таҷ 68 меҳмон 18 лайк. Раҳмат Нозимҷон эфир накардӣ. Саид тиҷи мада обуна шиден ман шумо да шидам мега. И админка чанд лафзам медона чӣ хеле гап зад мега. Охи Си Азербайҷан кай барои авай. Алейкум салом хуш омадӣ брат.
зебонисо 24 лайк. Салом, хубет созед, худора шукр соз. Зебоҷон худа чӣ хеле созӣ? Саломатиҳо хубай. Раҳмат барои лайкот, барои дастгирит. Хуш омадӣ. Мекунам соати 5. Биби Ойша кай обуна шиден мега. Сози хуби тенҷи бардами бақуввати буфияти. Нозимҷон привет мега Сия. Алейкум салом. Хуш омадӣ апай Зебунисо. Додарҷони ман зинда бошӣ. Хуш омадӣ. Ҳама каса хуш омаден. ту хуш омадӣ. Ман миҷай мегам. Иншоллоҳ ки хуб. Апаҷоно ман рафтам шум занг задеста. Агар эфиртон тамом нашавад бо миёмайли Гулчеҳра. Хуш бошед ҳама каса. 10 минут пеш обуна шидам надидӣ мега Биби Ойша. Тахминан созед. Худора шукр соз. Зебоҷон ай ту пурсем. Биби Ойша 747 шидам мега Саид Тиҷи. Привет Сия. Соз бошед мега. Раҳмат. Тоба ман давно иҷа будам ку мега. Ҳо аку ба ӯ канали баҷоит омада будӣ ичка надидай. Биби Ойша 26 лайк мега Саидҷон. Ки Биби Ойшаҷон Саид Тиҷи беҳад дастгирӣ дар зурай. Муҳиддинҷон очата суроғ намекунӣ а? Очаи нав ёфтӣ чӣ мега. Гаште майда майда мега. Соз. Ошхона кадоме будай дастакош дар оби хунук бисӯзае мега. Муҳиддин How are you? Как дела? Гуфтаистай Сия. Хуш омадӣ. Ошхонаи тоҷикӣ ҳо мега. Муҳиддин Сия тра пурсидаистай. Ман боло да пурсидам ҷавоб надодӣ. Ҳо пурсида будне ки Нисоҷон. Очаҷон гуфта тра гуфт. Ман нафаҳмидам кира гуфтаистай. Гуфта Кормул фаҳмо Зебоҷон. Мара бугӯ ай сутка омадам хор рафтам хестам. Духтароя дар группаам гуфтагим кайсетон видео партофтем чикне дар личкам партоен ки гуфтам ютуб да ман бисёр намешинам. Ҳозир ина аллакай бегаҳ шидааст. Авқотам яташ пух яташ пухтаистай. ҳоли кином сар мешавад 7 то 10 баъд 10 да хоб мекунам боз саҳар кор мерам саҳари дигари бо гашта мебиём. Раҳмат Саид саломат бошед мега. Алҳамдулиллоҳ and you. Дизлайка дида намеша ки мондай. Намедонам. I am fine. Кадом мешиден камент монен 5 канали дигар қатӣ мешавам падарка аз номи Саид Тиҷи. Саид Тиҷи додарҷон мадам бошав хи каналҳои ба ҷоит қатӣ. Салом апай ошхона созен хубен иншаллоҳ. Раҳмат додарам. Як деги калона тоза карам. Ҳа фаҳмо. Гӯспанд мекушем. Оҳо зур. Ида. Ман нашнидам Муҳиддинҷон сози хуби бачаҷони оча. Салом ба ҳама. Ва алейкум ассалом Рамилҷон. Чӣ хеле созӣ саломатиёт хубай? Хуш омадӣ. Фарзандо соза Рамилҷон. Алҳамдулиллоҳ соз раҳмат ҳама хуб ай шумо пурсем. Апаҷон тахминан созен хубен апаҷон. Худора шукр соз Рамилҷон. Гаштем амҷа. Нав хестам ай хо соат 1 соат шид хестанма. Се смсои хоҳарма ҷавоб додама. Баъд чӣ кардам? Эфир сар додам. Қатӣ чӣ духтарои блогеро қатӣ маслиҳат кардем. Хай сар додам ӯ омадан дастгирӣ кардану рафтан. Дар апам ҷонам камент мон шумо дар 10 каналам қатӣ мешавам апаҷони тахмина. Гап нест ай Саидҷон. Ман ҳамаи видео да ҳастам. Ҳамин намедонам ба фикрам имрӯзау динагишта нестам агар монда бошӣ агар. Барое ки дина сутка да кор да будам даромада натонистам ютуб. Имрӯз нав хестам ай хоб. Марам ба 5 каналтон дастгирӣ кунед Саид Тиҷи. Худованд аз шумо розӣ боша мега Биби Ойша.
мосӯз раҳмат. Салом акай Саид, сӯзен хубин иншалло. Ку модам шавин акай Саид мега ошхонаи тоҷикӣ. Муҳиддинҷон сӯзи хубӣ мега Саид. Шукрона Аллои меҳрубон сӯз раҳмат. Кадомит мешен камен монен мега. Ина сиярам дастгирӣ кунен. Касе нест сияда обуна шавен. Муҳиддинҷон дӯстам раҳмат. توبه کردم اون روز 4.5 ساعت افیر کردم. افیر برآمدم 227 تا просмотр بود. با یک روز پس میبینم که 170 چند تا شده مونده است. 79 تا. نیمی просмотр من یوتیوب توزه کرده است. همه خیلی میشوه سعیدی جی. اپا جونو در کامنتی من لایک مونین پیشکی رحمت میگرمید. Сия шидем гувенша тама шава. Сия ошхонаи тоҷикӣ сана обуна олиб истир чиш санда уна обуна ол ҷанам. ютуб ҳама чиза гирифта истай. Ҳо нагу ба худо дида наметонада. Камен монен бинависен ака дастгирӣ кун. Иншоаллоҳ мешамтон дастгиритон мекунам. Апай тахмина силкама дор бикаш. Оза амин ки 5 минут беста ҷонам намондум ай сияра. Оза айтра ҳатман мемонам Рамилҷон. Ина ма рафта лайк монда бо гашта миомӯзи. Майли нарем бо. 200 та комментария. Ина 43 лайк. Рамилҷон 43 лайк Айман ҷонам. Ҳами бегоҳ. Акай Саид ман обуна шидам тон морам хабар гирен мега Саид ки ҷон тоҷинисо. Майла шапаҷон 43 лайк Айман ҷонам. Мондам омадам. Марам шидам акай Саид мега ошхона. Муҳиддин додарҷон ба каналот лайк мон. Раҳмат апаҷон мега Рамил намеарза. Ту ки мора дастгирӣ мекунем, мо ҳам тура мекунем хоҳарҷон. Рамил хабар гирен ку мега. ошхона апаҷон лайк монен мега. Сия ман бурдаям. Савол ҷанам. Сиядам обуна шавен. Ҳама активняй ба худо дастгиритон мекунам. Ҳама ина эфиром да ҳаст. Видеоҳом да ҳаст. Майлиш силка мега. Ина силкаи сия да боло закрепит кардагиай. Ҳава неҷадасизда сия. Bizdə belə istidir. Nəfəs ala bilmirsən. Taciçka Niso 161 mehmon şamega. Раҳмат Саид ако. Ҳозир коммент мемонам мегам. Апаҷоно акаҷоно дар комментам лайк монен мега. Рамилам дастгирӣ кунен духтаро. Дар як канал конкурс рафта иста иштирок дора, лайк ҷамъ дора.
авай комментарияш бидроен, лайк чи ҳамин номи Рамил ки буромад, я лайкш монен, духтаро дастгирӣ кунен хоҳармона. Ман мегум Рамил камнамоае ки лайк ҷамъ карда гашта будааст. Рамил 24 лайк. 40 чандум лайк шидам ман. 43 лайк ки? Рамил бо чанд комментария дори давҷату? ин апаҷума қариб 45 лайк шидай мега. Охи ман 43 лайк ма будам. Ман фикр кардам ки ту чандта комментария дорӣ. ин ба фикрам ҳамон видеои худашда чӣ карда лайк мондайда. дар комментария ки ошхонаи чӣ тоҷикӣ ҳамаи силка медрой обуна намешай. Лайки ҳамира комментарияша меёри лайк мемонӣ. ҳамин сари ҳамин чӣ дар комментариёда ҳастай. Охи 44 мега. раҳмат апаҷонов барои дастгирӣ. намеарзад. конкурс дар канали кия? Каналшам ба худо нигоҳ накардам Рамилҷон. ту коммент навистам гуфт ранги удофа уд накунам бо мега. фаҳмо. хай худо барори чӣ татсия ҷонум лайк ҷамъ кунӣ та ки якум ҷора бигирӣ. ошхонаи миллӣ 203. ина ошхона Саид обуна шидааст. шидагӣ набошӣ обуна шав. дар канали Назар Про. фаҳмо. раҳмат апаҷонум. намеарзад. Саид акаҷон ба ҳамаи каналтон дастгирӣ кунен мегам. Фақат чест нашавин мега Саидтиҷӣ. Рост мегӯй Саидҷон. эфир намекунӣ ту имрӯз Саидтиҷӣ? қамам одам ҷамъ кунем ки ҳамин рӯз як 400 мешидам. ман шумо да обуна шидагӣ макаи Саид мегарамӣ. Саидҷон амиҷа бошӣ ячи пирсимат. ака мара вообще да фикрам отписаться намия. Чи ба одамо отпис мекарда бошанд мега. Нагу маам ҳайру ба худо дилим намешава ҳавая отписа буҷиқи. Ман ҳози мазам нест апаҷон тахмина изображение ҳаст звук нест. фаҳмо. чӣ ба маззат нестай дударҷон? худо шифои комилу тия. ҳоли ман завтрак накардам ба худоӣ.
ҳамин силкама чӣ хемона мега. Зуҳроҷон даличкам бинавис хоҳарҷон. Даличкам бинавис иншоалло ман тира ҳозир запис экран карда нишонат метиҳам даравда ёд мегирӣ. Хеле шид мазам нест насиб када бошад бадои ди қурбон эфир мекунам дӯстона. Раҳмати калон барои эфир карданот интизорема. Хай худо шифои комилит диҳад додарҷон. Соғ саломат ба пеши падару модарат биравӣ. Дар кадом шаҳрист ки Саидҷон? Дидам. WhatsApp таҳдидимо сохранить кардамону. Мара фан мекунанд меган лайк мемонем обуна мешам намемонанд бо ман отписатся намекунам бо дастгиришон мекунам мега Рамил. Зуҳро обуна шавен комент монен манам мешамтонам мега. Навистам апай тахмин дидам смс омада. ҳозир насиб боша 10-15 минут эфир кунам ба мерам ҳатман туда менависам мефаҳмонам силка биёрира ба каналота мебарам я духтаро да мегум обуна мешаванд. Зуҳро апаҷон дар комментон лайк монен мегам. ҳафт касай дар эфир ҳама хаб. ошхонаи тоҷик обуна шидамтон мега Зуҳро. Зуҳроҷон то охи комментария бимон последний видео шонда баъд ина ошхонаи тоҷикӣ силката биёра ман да ҳамиҷа закрепит кунам мардум обуна шава охи туда. Дар эфири апаи Шукрона. Апай Зуҳро ёдтон чим силка овардана мегам. Чӣ гапҳои нав апаҷон? Тинҷияй Нисоҷон. Ай кор омадам ба худо таи помда таксарӣ баланд мондам. Бовар кун як сутка дар по чихт истодам. Қариб дар ними кора партофта омада истодам. Хай нобудаш гуфтам кор кунам суткаам боша. Як сутка кор мекунӣ 4200 сом ойлик. Хай гуфтам бароям и қамардакам да ёрдам кунам гуфтам кор кунам. Зуҳро мега ки ошхонаи теҷе мега камен навистумтона
булочкатонда силкама биёрен мегам. тоҷинисо ҳо апаҷон мегам. ҳама хеле гуфта истанд акунисо намедонам. духтаро ҳамам хеле гуфта истанд. тез як телефон бигир эфир кутам. канал маҳкам намешидаст, соато ҳама чӣ мешидаст, нол мешидаст. каналкушоитро чанқа шидаст. бовар кун дар по як 24 соат рост истоданам бугуда ки нисо ба худо ами поҳом гапа нагирифт. ба зур омадам бо ай маршрутка мефуром, хела пиёда мебиём. омадам ҳамита чой нохӯрда хов рафтам ай халдани шири хунука хӯрдаму хов рафтам. хестам ина намедонам и завтрак боша, абед боша, чӣ боша ки авқот хӯрдаистам. тез видео кардан биги охи нисо ҳар рӯз авқот мекунӣ. хушрӯ карда видео кун, монтаж кун парто. ба ин қадар азоб кашида одам ҷамъ мекунад, ай соатам ай 20 боло намебирояд. охи ту видеот медонӣ кам ай минуташ ӯ просмотри бисёр намегирад ки нисо ҳаракат кун, эфир кун. ина ман ҳар як эфири кардагим 24 соатӣ дода истай. ина силкаи ки зуҳро, ина ман будурам обуна шида биём. зуҳроҷон 15 шидам, обуна шидам, боз зангулачаҳо шидам. силкаша закрепит кунам. эфир нашуд кушода телефон гирам, ин ҳафта пулама гирам. зебони ки нисо ҳамин рӯз ман як бор ай телефони мардакам ку эфир кунам, чӣ ҳамин программа қатъи кунам майли, ба ман туда мегӯ мешава намешава, барои ки ай мардакам дига ай телефонаше ада нест. нисоҷон ҳами канали зуҳроя закрепит кардам дар боло. ҳай ҳавайда обуна шав хоҳарҷон. туда мешава, ба фикрам шид нашид намедонам, хавози мега. ман ҳам шидам, зуҳро намедонам чандум шидама раҳбар афсӯдия мега. як фаҳмед чӣ таре мешавад. Нафаҳмида наметавонам. айшум да нестай ки ҷон нисоҷон аёдам биромадай ку телефон шикастагиай. тоҷинисо раҳмат ҷон.
да иҷози тоҷинисо ҳаю таджичка ҳаю баъд фотима ҳай лекин 6 касай да эфир гап намезанам гӯшкарда 6тян. бо омадам хушомадӣ. ҳо апай проста обуна шавин мега Зуҳро. Силкаи Зуҳро дар боло кашолай закрепит кардагиам. Ҳо Фарзонаҷон ина намедонам и завтрак буд абед буд ки чиай хӯрдам. Силкатонам партоид мешам ҳатман. Силкаша дар боло закрепит кардагиам. худаш оварда натонист тоҷинисо овардак. ҳамаш якҷоя. О товба ҳамин рӯз ҳуш накардам ба худо чой бихӯрам. соат 10:30 буд ба фикрам хоб рафтам. 15:39 буд ҳами хел хестам ай хоб. хай ая авқотам чӣ шидам. халос шидам. болода закрепит кардагӣ мега бо иштиҳои таом хӯрда шидам. Нисоҷон раҳмати калон ба ҳар ҳол. Нафаҳмиден? Дилатон пур авқото тайёр. ҳоли мардакам соатҳои 7:30 да меоя. хомшорбома пас кадам одам ҳоли неки картишка надохтам. қариби омаданаш да медозам. 19 подписчик мега просто доступна. раҳмат просто мега Зуҳро. Худоҷон. апай нисо обуна шавен мега. Просто доступна. Мисол видео на партон бад канал ма маҳкам намекунана. бо видео партон просмотрам чӣ хеле босоз мешавава. вақт надорам. ман хона ба будам. хонаи нав омадем қулфуш кор накард. қулфхарӣ рафтем омадем мечаспонанд накнун. фаҳмо. ман смс-и нисора нав хондаме. дер бошадам партофта истед видео. ҳеҷ кор намекунад. барое ки бовар кун ҳамин рӯз ягон чи пазам гуфтам хушам наметия. бо чихелай рӯзи ҳамин як сутка хоб кардагӣ нест.
ба хов кардагӣ набудам, омадам хов рафтам, хестам сарам дарде дора ки бо хеле чӣ нестам, аку бо сари бихези дигай ку свежи шуда мехезӣ. Ина ҳози дарди сар шуда хестам. Зуҳруҷон, ман шудаамтон шумо ба шумоам бид мегам. Ба ҳуш намебид, кор ҳалок. Беҳад ҳалок шудам, ба худо бовар кун. Фарзон таи пом ку гапа нагирифт. Хов кардам, хестам хела сар дод таи помо, дардаш неки бо служебник попшӣ мепӯшем, ам қаваз бинай, пагам агарам ки ягоне хеле чӣ барам, тапчка барам. Бо маҷбурат мекунам, форма мепӯшонам. Формара напӯшӣ штраф. Коратон қиинҳо. Ҳама ҷо камера, ҳамаи ҷо. Агар яке ҳамин перекурдаку 10 минут чашмтам хе пӯшиди, камера қатӣ мебинанд, 5000 штраф мекунанд. Фарзонҷон амиҷадаи ё рафтӣ? Бечора як духтарак нав омад, дуюм сменаш буд. Баъд агаре перекур айму ҳайда 10 минут, мисол соати ҳозир мегум соати 9 саҳар кормон сар мешавад, 12 10 минут перекур. Баъд соати 3 45 минут обед. Баъд соати 6 бегаҳда 10 минут перекур. Баъд 9 то 9:45 ужин. Баъд соати 12 10 минут перекур. Баъд соати 3 шавда 45 минут. Хай ин аку барои дамгирӣ мерем, хоб мекунем. Агар не ҳавай ҷои хобмонам биқапан 5000 штраф мекунанд. Хай бо кондитсионер мондиян дар ҷои ҳавай раздевалкамон кардоноя мепартоем дар замин, 45 минут хоб мекунем. Баъд 6 саҳар да ба зуд чашмомона кишода кор мекунем. Ба худо мтақинай кай соат 9 мешава гуфта ҳама нигоҳ карда меистем соата ҳар минут, ки тез вақтмон биёя бирем хонамон гуфта. Контрол қатъӣ будааст. Безеб ба ҷои кормон. Заводай. Заводда безеб ҳама чи строгай. Ҳамин 1-2 моҳ 3 моҳ намедонам як кор кунам, ҳамин суткаша сезона бизанам, чӣ кунам, бигирам, пулмули хушрӯ метиҳане ки ба охи ойликатон назм. Ина як сутка кор кардам ку Фарзонҷон, 4200 рубл ойликам. 4200 рубл. Ганда не ойликаш созай. Нав ина дуюм суткамон сар шид. 2 бригадаем, як ду мо дуюм бригада даем. Чи айдина якум суткамон буд. Ойликаш созай. Апаҷон, ман акнун ягон чӣ хӯрам, шумо гап задан гирем, мо гӯш мекунем. Майли майли Нисоҷон. Зур чашм нарасад. Барои ҳавай камтарак ёрдам кунам, ба худо ҳамин мардакам дам қиин шуд. 4 моҳ зиёд шид бе выходной, як рӯз выходной гирифтагӣ нестай. Қоқ зада рафтай.
ман ҳамин мегуфтам еқачи духтаро чах кунам, ба худо коро намерафтам. ҳамин мерафтам чӣ мекардам, больничный мекушодам, кор намерафтам. ҳозир ҳамин қазиқа мегӯям чӣ ба ҳамон вақто кор накардам, иқа ёрдамаш мекардам, ваям хатной мегирифт. барои ҳавай айдина ай худо хай қувватам тия, ҳамин суткаҳо ман ҳама шаб чӣ кунам. якчунин чӣ ёрдам кунам, мардакам хонара вардора. қувватия кор кунед. ҳоли бо гуфти ҳамин модар катики чӣ бачаам ҳоли фарзандот пешат ба не ҳамин возможност дорӣ, мега миён тамах камбанд бачаҷон кор кун ки фарзандот ки рава ба хай дига хона да бишин камтар мега ҳамин шута ёрдам кун миёнотон ба қувват ша ҳамон хонатона вардорен. ақаллан мега як хоначаша сос кунен, мега баъд дигаша оста оста мекунен. мардакам худора шигр то 70,000 мегира як модда беву хатной кор мекуна ку. барои ҳавай гуфтам ки рӯзи бозор чӣ кун, вухатной бигӣ ман кор мерам, бо ман кор хонада бошам вухатной намегира. дар куҷо хона сохтаистен? ҳоли хона ҳичи насохтаем акай Фахриддин, ҳамин дар Обниск замин гирифта будем, як сол шид замин монан, лекин нарафтам надидам дар куҷо. ҳай мардакам гирифт дар номи худаш оформид кардагиаю, надидам. ба хешо мега чӣ хеле шумо замин гирифтен, ту надидаӣ? ман гуфтам охи нарафтам, надидам. ҳоли нав месозем. 5.5 соати қай 500,000 да харидем. агар ина ҳамин суткама 15 суткама ко ки просто даступнам мерам кор кунам, агар чи ай 55,000 ойлик мегирам ба худо. ҳавай лекин моҳи августа 2 прогул мекунам, барое ки кор рафта наметавонам. документома меспорам панҷумда, дуюмда бирам заявление пур кардан дар кора. духтара гуфт худат омаданат дар кор, барои ҳавай 2 вухатной мегирам. соз бисташтум лайк машина. раҳмат барои лайкот. салом сӯзен хубин апаҷон? ва алайкум ассалом истораҷон, чӣ хеле сӯзи саломатиёт хубай? хуш омадӣ ҷонон. фарзандот чӣ хелан сӯзан? нағзҳо танатон сиҳат кор кунед, ихе буша апаҷон. асрама хонам яке шавад мебиём бо майли хай фаркиҷон даступнай. хуш омадӣ. раҳмати калон барои дастгириёт. салом сӯзен хубин апаҷон? алҳамдулилло соз. худо ҳама вақт соз бошӣ. истораҷон камнамоӣ. телефон то хонданам меистам. майли хай. истораку гап зан. фарзандо куру буруту наза. ман 2011 6 соати
1 миллион да гирифтум, хона сохтам сеэтажа, поёнаш оптика. Уҷа хонатонае, акай Фахриддин? боло навистагӣ ман нахонда. Ина нав хондам. Фарзанду кору буроту нағзан. Худо ра шукр сос, машинаҷон. ҳо. Замини холӣ ҳами қасумда гирифтаин шумо? ду этаж оптика Масандраш хона. Аҳа, фаҳмо. Замини холӣ. қа қимат будай тарафои шумода. худо ҳам нағз бошен. роҳ даҳи мандактар медурам зарулён. Майли хакай Фахриддин. Машина чӣ ҳол дорӣ? Салом, 28 лайк. Ва алайкум ассалом, апаи Садоқат. Чӣ хелен сӯзен, саломатиётон хубай? Хуш омаден. нағз гаштем. Тахминан шумо нағз? Апаҷон нағз. ҳамҷа шитам, намедонам, и завтрак буд, абед буд, чӣ буд ки иқарак авқот хӯрдаму? Эфир сар додам, 1 соату 32 минут шидина. Мегум хай барвақттар чӣ кунам, иқарак хая 10-15 минут қатӣ шумо гап занам, бо мекушам. хай панноҳи Аллоҳ бошен. Мера Истораҷон. саломат бошен. Шумоам саломат бошен апаҷон. Кор даен шумо? манам кор ба апаи Садоқат. ба худо агар ҳамин тарафҳои мо даме буден, кор мекарден дар ҷои мо, як суткада мо 4200 рубл гирифта истем. ҳамин тарафҳои мо даме буден, амҷа чӣ мекардам, медуровардам кор. Камтар кор дорам, бо миём. Майли хай, Истораҷон, хуш омадӣ. апаи Садоқат, авқоти гарм бана? майли кани охи авқот чӣ? Макарон ош кардам, ба худо ай макарон да гӯшташ бисёр шум бисёр мезиқа. Ки мақсад гӯшта бисёри бад медозӣ гуфта. Ман мегӯям ки ҳавай гӯшта бихӯраву ба қувват шида кор куна. Намефаҳмада мардак. барои кормон макарон ош кардам, барои хӯрданмон хомшӯрбо.
как раз ман нағз мебинам. Имшабам кор мере. Не апай Садуқат, як сутка кор кардам омадам ку. Насиб бошад пага саҳарӣ мебуравам бо. Шумо 2 сутка аку кор дамеистед? Худоё. мо ҳам рангами шумо як сутка кор, як сутка хона. ба худо апаи Садуқат офаринтон. Хаку кори шумо мешинен. Ай мо даппо чихт меистен. бовар кунен ҳамирӯз ман чӣ хел хона омадам намедонам. қариб мурда будам. Рост истодам. баъд ҷои хеле мешитагӣ ҳасту пеши пошонда печка амо аппарат кор мекуна. гармай хоб меҷиқа буру ба рӯи камера дай. агар камера да амон служба безопасность бина сурат мегира пага саҳар шуда меоя суратҳо. баъд 5000 штраф мекунам барои ҳавар дур да кор мекунам. ай ҳама последний чида канистр мемонам. не ки ҳам тинҷай ҳам чӣ бе ис кор мекунену. баъд чӣ ай чӣ бугум камера нест пеши ман да. телефонбозӣ карда намешава. не ки агани ман меиштам ранги шумо чӣ мекардаму намешава. эфирам карда. дина камтарак кардам 38 минут 24 соатам додааст. ассалому алайкум ҳама каса хубен. ва алайкум ассалом сало. чӣ хел шумо саломатиён аст? манам ҳамин хел монда мешам ба зур кор мекунам. чӣ гап чӣ навигарӣ тинҷӣ сало. ай кор омадему қа эфир сар додем. раҳмат ки дастгирӣ мекунед. ба худо апаи Садуқат беҳад қина 2 сутка шумо чӣ хел кор мекунен? бо хоб намекунен. ба худо асабтонам вайрон мешава. ба саломатидам зарар дора. бояд одам 8 соат хоб куна. тинҷ раҳмат ман соз ман ҳоли корда то 8 сало. баъд прививкааму чира ваксинара гирифтен саломатитон чӣ хелай созай? ман дар як ҷо регистратсия кардагиам апаи Садуқат. маҳдия салом ҳама каса созен. ва алайкум ассалом. ин маҳдия неву роҳила ай ба фикри ман роҳила 28 лайк. раҳмат барои лайкот. баъд чӣ ҳавай кварти ҳамон одаме ки мара регистратсия кардагия апаи Садуқат мара дина занг задааст мега ки ту дар хонаи мо прописка даӣ. мега биё бирем ваксинатсия бигирем. ман гуфтам не гуфтам апаҷон ман намерам ягон ҷо. ман гуфтам дар корм нест ваксинашам дигашам. ман гуфтам агар яке кормон маҷбур куна гуфтам ман ай кор лутши уволид мекунаму ваксина намезанам. бо канали ман ҳам обуна шавен дӯстон. мега салоҳ касе ина салоҳ да обуна нест обуна шавен дастгириш кунен. хуш омаден маҳфия маҳдия соз раҳмат. хай худо соз бошӣ акдударҷон. хеле таст паст накардӣ баъди укол. сабзӣ салом. ва алайкум ассалом сабзиҷон чӣ хели созӣ? саломатиёт хубай камнамоӣ? ранги сабзӣ хитам дефитсит шида рафтӣ.
31 лайк мега. Раҳмат барои лайкот. кай атменӣ чидай? Ту гирифтӣ ку ба фикрам ё не гирифтӣ? Ман видео тадидам ку. Амаҷон меша сӯзи хубӣ. Мазза набуд, кам медурумам. Чӣ ба савзӣ? Худо шифои комиле тя. пушти экран будагиҳо хуш омаден. Сӯзен тинҷен саломатиётон хубае? як рӯз температура кадан пагаш соз шидам. Хаш соз. Хеле вақти укол карданда дар накард. бисёр ба мошин мегаштам. Мумкин ай ҳавои ҳамо гузашта бошад. Тав мекард. Хай. Машаллоҳ Айша. Салом ва алайкум ассалом. Салоҳ обуна шидам, шумоам хабар гирен. Мега апай садоқат пазандада обуна шав сало. Приказ об атмена буромадагӣ. Хай соз агане созен нағзен. Худора шукр соз. Айшаҷон хуш омадӣ. Ва алайкум салом мега савзӣ. аз 19 действительно отмена мешад. киф дар мена. Фаҳмо. хабар гирен ку ҳами канали мара 50 куненша мегам. хунда шидам. хуш омадӣ. Простаи даступна. хуш бошен мега мошаллоҳ. Мошаллоҳи эфири мара киҷо ёфтӣ ту? ман бам обуна шавитон мегам. ина касе апай садоқат да обуна нест. Простаи даступна да обуна нест. Обуна шавен дастгирӣ кунен. Савзитам силката биёр. апай садоқат албатта миём мега сало. охи дар эфири мама умед обуна шидам ку барои конкурстон. гап нестай мошаллоҳ. ҳатман як чи фикр мекунем ки простаи даступна биё ба худо як конкурс сартиемуа. ина духтаро ба худо чандта мада обуна шидагиян меган барои ҳамин конкурс дидӣ? охи амаҷони мама киҷо боша мегам. мама эфир сар додагиай савзӣ? ба фикрам ам хеле гуфта истабод. чилҳашт шидам навигарӣ мегам. конкурс мегӯед? як рӯз эфири мама умед всё рафтам Гулнорада ва чӣ кардам? Гулнорада рафтам ки духтаро амҷа буданд. гуфтам ки ман конкурс мекунам. дига ҳамааш омада подписатсия карданда. ҳозир ина мошаллоҳ мега ки барои конкурс шида обуна шидам ку мега. 798 шидам апай садоқат мега сало. фаҳмо раҳмат мега савзӣ. ман кунам конкурсҳо бика охи ина духтароам обуна мешам манам спонсорат мешам. худо хоҳад. бо подписчикои ту бисёртаранд. ту бо хеле чӣ бигӯм бекортари да. ман як сутка кор дам як сутка хона даем хоб ҳаваям хестам ина дида авқот кардам 1.5 соат шид эфир ма.
ози эфира мекишем бо кори ма давом дора пага сари бо кор мерам ку. Сабзи чанд шуда созӣ мега? Сабзи 79 рубл да Обнинск. Раҳмати калон мега. Сабзи 45 сомон арзонак мега. сабзи мумкин одамо барои ҳамин хотири сабзи думчикдора тада обуна шаванда. Рости нархи сабзира намедонам. Я хелҷодам хели киоскода 100 рублай килош тоба кардам. Намедонам сабзи ва ё тилогӣ боша. Ина ашан рафтам он рӯз 79 рубл буд килои сабзи. Ҳеҷ кас намебиёд, ҳама сабзия мемонану мана мехӯран ошуда. О ҳамада барори кор. Раҳмати калон сало. Раҳмати калон ки омадӣ дастгирӣ кардӣ дударҷон. Хуш омадӣ. Ман корда барори кор тадам. Худованд нигаҳбонат боша. Картошкаям қимат шудааст тоба мега. Ба худо киҷон ози мегум як 15 рӯз пеш аз светофор картошка харидем 30 чанд рубл буд. Баъд нимаш пусидагӣ биромад. Партофтам. Баъд дина бо светофор рафта будем қатъи мардакам рӯзи пеш 26 рубл шудаи картошкаи нови урожай. Намедонам барои чӣ светофор да ҳамаи чиш арзонай. Ман мардака оли имрӯз биёя спискаи картошка кардатин пага биёра. Ту бошӣ беош кадан ман тра мехӯрам охӣ мега. Омад ба шумо. Раҳмати калон сало. Шасту панҷ рубл. Ба бачаем 4 дона картошка овард. Ба худо та тарафҳои шумо қимат будааст. Хай сало. рехтай ҳамитада чӣ светофор савзӣ. Ман ҳайрон шидам. Ай магазин гирифтаи бачат ки Фарзонҷон ё ки ай киоск гирифтагӣ ай? Магазин светофор арзон картошкаям светофор моба нест. Находка ба ҳаст. Находка ина мода нест. Ҳаямаҷон ман ози миём эфирит гирён боша. Ман ягон чихӯрам нав ай кор омадам кору борум. Дору бихӯрам мега. Майли хай савзӣ. Ту да иштиҳои соф хуш омадӣ. Унҷаям арзон. Фаҳмо. Хай сабзӣ. Ман ҳаминҷа гӯш карда кор кардестам. Раҳмати калон Айшаҷон. Просто дар группая маслиҳат кунем ага не?
Идгунаҷон амиҷа будӣ ту? Роҳи сафед шумуда, хоҳарҷон. Раҳмати калон барои дастгириёт. Сабзӣ омад, биринҷ гӯшт намерасад кӯ мегаҳо. Раҳмати калон Дугунаҷон. Якта оши палови як ба як мешид. Ҳамира бугӯ. Раҳмат апаҷон, намеарза. Хонагиёт на ҳамашона салом бугӯ. Нисуҷон хушомадед, мегӯяд Апаи Садоқат. ҳоли помидор бодиринг меоям мегаҳо. Ман гӯшт барам мешад. Ҳамамон дар як ҷо бошем, ки дар ҳамин ғарибӣ сарҷамъ мешидем. Ба худо як рӯз пеш аз Ид ё як рӯз баъди Ид мешитем духтаро. Нисову нӯш арзон, ҳамин гӯшту сабзӣ проблема аст. Тамом мегаҳо. Рост мегӯй, машалло. Апаи Садоқат, гӯшти гӯспан мебарен? Худо хоҳад Тоҷикистон ба мебинем. Нисо, насиб иншоалло. Пеш биринҷ қимат буд, ҳозир сабзӣ қимат шидааст. Рост мегӯй. Пушти парда будагиҳо шумоам хушомадед. Ҳамин гӯспандам мекушам, ҳозир гӯшт мешавад. Гап нест. Мегуфтанд дунё чархи гардун, бовар намекардем. Ана сабзӣ 40 дирама қимат шид, баъд бовар кардам. Хуш бошед. Анаҳа қурбонӣ мекунанд дар Ид.
бобо бисёр ош мекунем, мехӯрем. Шавҳарам оша бисёр дӯст медоранд. Ҳо, шавҳари ман оша нағз мебинад. Апаҷон, эфиртон ба ош ё шакароб ягон хӯриш намондем. Я дида сер мешудам, мегам. ҳоли насиб бошад мемонам. Суратом ҳама дар телефони кӯҳнамай. Ҳаминҷа ки ай қишлоқ буд, ба ёдтон бошад, солҳои пеш, як ҳафта пеш пухтупази ида сар мекарданд, ку ай ҳозир ҳеҷ кар намекунанд, ҳама тинҷӣ. Ҳо, рост мегӯӣ, машаллоҳ. Рост мегӯӣ. Хонаи хиштоманам дами хеле будане. И гапда 100% тарафдорам. Машаллоҳ. Аиша чандсолаен мегӯянд. Салом ба ҳама. Кулинарият Аиша 26 сола. Ва алайкум ассалом Аишаҷон, чӣ хел ҳисоти саломатиёт? Хубай хоҳарҷон, хуш омадӣ. Нисоҷон, шумоям ранги ман гушна чӣ мега? Аҳа, ёш будед Оишаҷон, мегам. Духтаро ҳозир 1 минута ҳамин пасдома баром таҳта монда биём. Шумо наиста бестин, ҳозир ман миём.
33 лайк. Раҳмат барои лайкот. Ёш будед Оишаҷон. Ман апаи садоқат нимсерам. На гушнай, на серум. Пас дуҳот на ёрдам равимӣ? Не, худ мешум. Ман гӯшту картошка хурдосам бед хӯрем. Салом. Ва алайкум ассалом. Маликаи ҷун, хуш омадӣ. Ку мега. Ягон ҳаст. Хуш омадед Малика. Манам ба набудагӣ админка рафтаму омадам. Ман омадам бои қалайк талбум мега. Гап нест. Бомш, салом 34 лайк. Ва алайкум ассалом. Бомш, хуш омадӣ. ба худоя номӯе мемонем ки. Маликаҷон, чӣ хеле сӯзи саломатиёт хубай? Хуш бошен ҳама каса, саломат бошӣ. Ай духтар Ҳамиҷода ҳастӣ? Ҳама каса бо як бори дига хуш омаден духтаро. Эфири 1 соата мекунам, гуфтам ки 2 соата шида рафту. Акаи бомш дроин комментимда мега лайк монем. Мунаввара, ман комменти туда лайк мондагӣ нестам. Ҳози 1 минут бестак рафта лайк монда мебиём ҷонум. Мунаввара рафтам мондам 20 чандум лайк аёдам буромад. Дидӣ то омадан ма. Ай бешухӣ ман овози гуфтум нома мусурка кӯвак мемонам ки иҷада будай мега. Девушкаҷон, девушка, я тебе не девушка. Если хочешь Россия, не бери цветок Насия. Ого. Апай Малика дароин лайк монин комментда мега. Мунаввара мега Рамил. Апай садоқати ман ҳам картошка хурдам, шумо кор ба ми мега. Ҳози як каса бомш бугӯй қаҳрш мекна, ино худшуна бои хел ном мондан. Тоба мега. Амира бугӯ раҳмат апаҷон мега. Рамил биё ай бари боло гузар, нав омадам. Тиам омадӣ мега. Таҷричка дроин лайк монин комментимда мега. Касена Мунавварада чикна шумода обуна мешавад духтаро. Бренами силкада да комментарияш номи ҳами Мунавварара биёвена лайк монен, ба шумода обуна мешавад, дастгиритон мекуна. Гул ҳусни баҳори дилрабо афзояд. Гул хандаи дил ба ҳар куҷо афзояд. Гар одаму гул ҳамеша хандад, бо ҳам файзу самаре ба кори мо афзояд. Беҳтарин бомш. Боз шеъроам медонистая? Ман бо омадам. Бо хуш омадӣ. Апаҷон дастатон дардро набина. Апаҷон раҳмат. Намеарза. Салом апа, созен хубен? Ва алайкум ассалом Адибаҷон. Чӣ хеле сӯзи саломатиёт хубай? Хуш омадӣ. И бомжи бало будай ба худо. Бомжи савримени будай. Дидена духтаро? Моҳру дроин комментимда лайк монен мега Мунаввара.
аҷиба дурӯин комментам да лайк монен мегам. Ҳеҷ ка нест ку мега аҷиба. 4 касай намедонам ҳама хаб аҷибаҷон. Ина бомж гап зада истай ханда истаю. Хидат Мунаввара моҳрӯ амиҷабу. Салос созен хубин ҳама каса. Гул гуфт ки ман мазҳаби динӣ дорам. Бо Расули Худо ҳамнишинӣ дорам. Бӯям зи Муҳаммад аст. Ҳуснам чу Алӣ. Меҳри Ҳасану ҳусни Ҳусайнӣ дорам. Гулатон мисли рӯятон. Хизмат кунам дар тӯй. Оҳо! Конечно ту хизмат мекунӣ. Ҳама чира дар қопчиҳот медозиву мерайда ҳамин хизматҳои ту. Апаҷони қин будай лайк ҷамъ кунӣ. Ҳо Мунаввара. Майли мемонам мега аҷиба. Тахминаҷон сози хуби корот созай. Худоро шукр соз апаҷон. Аз шумо пурсем чӣ ҳол дорен? Хушомад. Ина акаи бомж ма дар лайк намемонӣ. Шавқат мега. Апаҷон овози хушрӯ дорен овозатон нагардад. Раҳмати калон аҷибаҷон. Сладки комментам да лайк монен мега Мунаввара. Мунаввара хай касе лайк монагар канал шуда обуна шав там дастгирӣ кун. Ту ном та дига бомж намон биги алиш кун баранда навистамон ту ёдам мера ина барандагӣ мекунӣ пул кор мекунӣ. Ин бомж гапдонак буд. Паҷома обуна мешавам. Ина касе Мунаввара да дастсилкаш да ҳамин силка комменти ҳамин номш да лайк мемона каналтонда обуна мешавад. Духтаро дастгирӣ кунед. Гулат гули лола худат духтари хола. Бирав биёр пиёла бизанем пепси-кола. Оҳӣ. Молодец. Раҳмат акаи Шавқат мега. Ои Шавқатш кияй бо Мунаввара? Бомж духтарен мега. Мунаввара 29 лайк монда мега апай Садоқат. Мунаввара апай Садоқат да обуна шав. Эфирошон мерай лайк ҷамъ мекунӣ. Имрӯз эфир мекунен апай Садоқат? Апаҷони Садоқат раҳмат мега Мунаввара. Гулат гули лола худи духтари хола. Не бомж номашон Шавкат. Ман намешнохтам некин. Номи каналаш чияй? Шаб мекунам. Ина Мунаввара шаб апай Садоқата чӣ шонда эфир шонда биё одам бисёрай амҷа лайк ҷамъ мекунӣ. Рамил салом ман омадам. Ва алайкум ассалом Рамилҷон чӣ хели сӯзи саломатиёт хубай? Биё ай бари боло гузар. И дуюм бор аст чӣ кардаистаме аёд ман буромада ки омада будӣ. Ман апаҷони Садоқат мешиносим видеошонро тамошо мекунам мега. Фаҳмо. Рамил хуш омадӣ мега. Ака дига Рамил камнамо шида рафт ба худо лайк ҷамъ карда гаштааст. Дига эфиром намеоям. Гулро бигир об биде сӯи хонаи мо тоб биде. Ман бачаи зангирам яки тира мегирам. Оҳӣ мара боша ман 3 гусалача дорум неки мешава? Ба худо яки эфир ма мардакам гӯш кунад ба худо қавр ма мекунае.
Сӯз апаҷон шавҳарам хонадаи бораи ҳамин эфирҳо намедиромам. Фаҳмо. Фақат лайк ҷамъкунӣ медиром бугӯ Рамилҷон. Добрый день, салом алейкум. Ва алейкум ассалом Добриҷон. Чӣ хели сӯзи саломатиёт? Хубай, хуш омадӣ. Фарзандако сӯз. Майли хай нағз монен. Худо нигаҳбонатон. Майли аҷибаҷони ман, хуш омадӣ. Раҳмат барои дастгириёт, хоҳарҷон. Майли хай нағз монен. Добри 35 лайк. Раҳмат ҷонум барои лайкот. Ҳаваи лайке ки ҷиқиди дастакот дарда набина. Аҷба паҷон дар комменти ман лайк монен мега Рамил. Бомш бача буден мега. Апашка шуморо нагуфтам, каме шӯхӣ кардусам. Ҳа, фаҳмо. Не, ман конечно шӯхӣ кардаистам бомш. Я видеои навай лайк шапак шкнен мега Добри. Добриҷо, ҳозир баъди эфир ҳатман ман тара тамошо мекунам. Ҳозир рафтанам қатъи тамошо карда наметавонам. Майли Рамил мега. Шукронаи худо сӯзем тинҷен. Худора шукр ҷонам. Ки айхуҷанд бошад мега. Ман айхуҷанд нема айкуни будом ҳамсоятоном. Аҷибаҷон. Тинҷи буд? Аҷиба подписатсия кардӣ мега бомш. Мондум апаҷони добрӣ мега. Раҳмати калон барои дастгиритон. Комментатон амонет мегам. Комменти Рамила дар боло закрепить кардагиам. Бомш акаҷон ба каналотон мега дар комментам лайк монед, ҳатман обуна мешавам мега. ба худо авқот ман маёдам буромадаи. Апаҷони добрӣ лайк мондам, хабар гирифтам мега. Мунаввар ташаккури зиёд, хела миннатдорам. Хело.
биби манам ай панҷакент бомш мегам. саломат бошӣ напаҷон. И бомш акаи Шавкат айкума обуна шидагиумшам намегам. Акаҷон ба каналотон я дастгирӣ кунед мегам. Лайкҳои ман кам шудаистай. Рамил мегам. Лайк монен Шавкат ба саоб монен. Мунаввара чанд лайк кадӣ? Рамил як ҷо хити дуюм. Якум ҷо хити дуюм ман мега. Мунаввара. Худо ҳаматон бибирен духтаро. Шумо да барори лайк ҷамъкуниву барори ки якум ҷо бигирен духтаро. 28 лайк ҷамъ кардай ку мега. Рамил чилу чанд на лайкат. Адиба лайк монде напаҷон мегам. Ҳо охир Рамилҷон ҷамъ кам чо кунам мегам. бо ҳозир акун ҳар дутон Рамил қатъи Мунаввара конкуренте накун чи хеле боша набоша ки барое ки ҳозир Рамил дар дилаш гуфтааст ки Мунаввара май ту хеле пеш даёме то ҳолӣ мега самбақат қатъи пеши ман меоӣ ки ман хеле мерам гуфта ҳозир Рамилам хеле гуфтаистай. Ман 47 лайк мегам. Кадам подписаться панҷакенда тамошо мекунам мега Адиба. Хай лайкотона мада бите бира Мунаввара мега. Не ман бахил нестам апаҷон касе бурра насиб куна. Охи. гапша мегум охи Мунаввара. Рамил ош шавата мега. вақти ҷанбас мекуна духтаро ҳавая баъд мада биген ҳамун рӯза ман бурам тамошо кунам. Корея влог 35 лайк. Раҳмат ҷонам барои лайкот. хуш омадем. ҳозир ман картишкама дохта давида мебиём. дигар штакор надорем ҳа мегаҳо Рамил. апаҷон седчой мо ҳардумон яктагиша гирем дигарша дар кор нест. ҳо хай насибтон куна. ман ҳам ба тели худам ҳам ба тели шавҳарам дар коммент Мунаввара лайк монда мегам. раҳмат Рамилҷон дигар штакор надорем ҳа мега. ман вақтам кам апаҷон гуфтум дуромада я лайк монда буромиҷа соат 12 шаб. майли ха Кореяҷон. шабои хуш шумода раҳмати калон барои дастгириёт. хуш омадӣ Корея. ҳаматонда хобои хуш. парона сози комментамда лайк мондӣ мега. Корея дар комментам лайк монен апаҷон мега. о Кореяҷон ами духтароро ҳар душона дастгирӣ ку ба хок. я лайк шон бимон барое ки ҳамара духтарора блогерора ё дастгирӣ мекунам.
36 лайк надоядам зад. Мешнем ҳамҷида дайдуги када мега. Наси поли мебирен духтаро. баъд приз чӣ буда? Якум ҷо мегирем. Приз чия духтаро? бо омадама пашка хуш омадӣ. хай шумо шинен мода соат 11 шав шид. майли хай рамилҷон, шавои хуш. иншалло яке қизиқам кад ҳамин рамил ёд дод мега. хай агар не шогирди рамил бошӣ якум ҷора мегирӣ худохоҳад. рамила опитош калон шидагай 5000 рубл. ваҳ бача агар не ту шаву рӯз ҷамъ кун, хоб нара. бомш лайк монен акаҷон мега. бомш додарҷон ҳамин духтарора дастгирӣ кун. се ҷояи 5000 рубл беҳтарин. чанд рӯз буда якин? мунаввара хоб рафтанӣ нестай мега. мондам рамил мега. намедонам кай ҷанбастиш боша. мунаввара хоб рафта чо мекунӣ одамо эфир сар метиҳанд шавда. эфирошон бура одам ҷамъ мекунӣ. тимур 88 бура ана ҳавайда беҳад одам бисёрай. акай шавкат моям аз ёдтон набурорен мега. шавката номи каналаш чӣ боша? ҳа агар не то соати 10 шаба бишинӣ мара мегзарӣ мега. рамил ту хоб рав саҳар мехезӣ ки ман тия гузаштам. ай 5000 будае барои 5000 хоб накунен агар не. ҳамура мегӯм. не ман хоб намерам мега рамил. хоб накун агар не. то ҳолия гапотуна гӯш кардам. майли акӣ рафтам нағз монен. ҷибаҷон гӯш кардӣ ки яки мара ғайбат накунанд гуфта. ман ҳамин эфири ягон кас мерум я 10-15 минут меистем ки ман гуфтам
мебурам ку ҳамиҳо мара гап мезананд ки не ғайбат набуд ба восита буромада мерам. Апаҷон ҳози якум Рамил дуюм ман рафтаистам. Фаҳмо. гулҳои зебо иштирок надорад ки? Не апа мега. Маро фан кадести Мунаввара мара хуб каданяй мега. Эвай мега дастум дард кадестай. Рамилҷон ҳамин хидмон мегирем насиб мега. Насиб иншааллоҳ. зебо мегӯянд ӯ бечора дастош дард дорад. Фаҳмо. Гапотон хушрӯйқа гӯш кардам. уҷа бо гапае ки хидмона хат назананд бо мега. Ҳамира бигӯ. Қурбонӣ доранд тайёри ида дидаистанд. Бо корушон бисёр будай апаи зебора. Алаф ҷамъ кардаистай. гулҳои зебо. Ҳавая ягон рӯз агар отота мегум видео карда парто да канали моно мегум. Беҳад агаротҳои хушрӯ дорад. Тоза, порядка, ҳамаи чира дора. Акун майла шапаҷон мега. Мунаввара мо мега тақдир надорум уд мекунанд мон мега. Не худо хоҳад намекунанд. 500 сум 1000 сум да шабрӯз ки гулҳои зебо да чӣ буд ичи хеб 5000 пропускат кардааст. ҳоли да ватсапаш менависам. майли адибаҷон хай назмонен мега Мунаввара. хай апаҷони дили шавҳар маёбум бо миём мега Рамил. майли хай Рамилҷон. Рамил рав хоб кун. Шуда миҷада мана гӯви шум нест то саҳара мегардам эфир ба эфир мега. Хеле нагӯ охёзи Рамила хоб намебара. Хай шумода барори суҳбат мода барори кор. Оҳи. И хеле дилёбӣ бугӯ. Хеле боша агар ҳози шуд розӣ меша бо гашта миёй. Мунаввара Рамил дуюм исмин кор рафтаистай. балоетам Рамил.
خوبه барори ко рамил хишрӯ дил шаё ҷураҳоша мега комент дар лайк бемонанд. о аҷибаҷон рафта боша. шутам лайк ҷамъкунӣ мера мегам. ату балочае мегам. Мне нужны деньги, и все. Мы дадим вам карту вверх. ҳамақа кинои ужаса нағз мебинам. апаҷон ай саҳар ҷамъ дорум, безор шидам. ай ҷамъкунӣ. ҷамъ кун. ба худо 5000 беҳад пули зурай. мунаввара худо дар кадом шаҳрӣ? ҳоли як додарак дорум лайк шапак мекуна шав ай кор биёя насиб. о екатеринбург апаҷон. ҳа фаҳмом. апаи садоқатам ҳамон екатеринбург дайнисо. кай сар шидаи конкурсото Мунаввар? ҳамин апи садоқата тамошо мекардам, ҳозир мебинам канал шон уд шидай. худо дар киҷо мешаи Мунаввара ай Тоҷикистон? ман ҳамин рӯз фаҳмидам, як ҳафта шидай ба фикрам. фаҳмо. агане Рамилам кам ҷамъ кардааст ку?
Munavvara Yekaterinburg бими. О. Нисоям пушти экранда гӯшкада шита будайда. Душанбе, ҳа, фаҳмо. Ичтари одамон 166 будан, 56 шидан. ютубам тоза мекна ки намедонам охи баъзеш отписаться мекна, намедонам чӣ бугум. Пайниса гуфта будум ку шумо дар Уралмаш гуфтем. Munavvarjon, ба ёдам намега. Апайнисо мега хай дроин комментимда мега лайк монен. Ҳамшаҳрием бугӯ. Если мы выиграем эту игру, мы поедем в Мадрид на турнир. А это уже реальный уровень. Там ладно. Капнес медрум. Слышал? Послушай. Твой ребенок будет гордиться своим отцом, а? У него отец чемпион, ну? Спасибо. Наше будущее решается прямо сейчас, поэтому давай, давай соберись. Соберусь. духтарҷоно, хаагани ман эфира мекушам. Коро макунам ба худо 2.5 соат, қариб 3 соат шидааст. Я духтарора видеошонам тамошо кунам, зарядмам кам мондааст. Ози киномам сар мекунад. Кадам назар про будааст. Гу Munavvara и ки мега? Али 37 лайк. Салом Алиҷон, чӣ хели созӣ саломатиёт хубай? Хуш омадӣ додарҷон. Munavvara и ки мега? Ту вайба подписаться накунӣ со? Ҳавая комментиш да бидро 200 чанда коммент дора. Ҳамунҷеда Munavvaraро биё лайк монда ҳавай комментарияш, навистаги комментарияш да лайк мемонӣ. Ё лайк ҷамъ карда истанд. И канали вай нест. Шукр алҳамдулилло соз. Худа чӣ хлапа? Худоро шукр Алиҷон соз. Ай сутка омадам, хоб кардам, хестам, гуфтам видео партофта наметавонам, ақлами эфир карда соат ҷамъ кунам. 1 сутка кор даем, 1 сутка дар хонаям. сезони кормон сар шид, дига видео кунидан вақт нест. Кадам 182 лайк пайкаш қатӣ. Охи, Донисоҷон, ин 20 чанда лайк дора.
чӣ хато кардӣ? Ӯ конкурса худаш дане комментарияш да Мунавварара биёр. Ҳо назар про конкурс рафтистай? Комменти мада лайк шигр. Ҳамди фаҳмо мега Алиҷон чӣ кор кардеси ту? Хоб раву шуд наравад бо. Хоб рафта хестам додарҷон ака бо шав хоб мекунам пага бо суткам мерам. Ха ҷои кор даку тамоман телефон мумкин нест. Ха мебинем хе WhatsApp да ҷавоб метиму вақти перекуру обеда. Хеле телефон қабида шиштан нест, уҷа фақат кор. Ягон видеои нав партофти Алиҷон хабарат гирам. Бо ин Мунаввараи читари бу ковум мега. Ҳаст ҳам комментария будро сеюм чорум одам ада буромад. Апаҷони Ниса под накунен комментимда лайк монен тамом мега. Фаҳмо мега Алиҷон ягон видео партофта боши дастгирит кунам лайк комментош қати тамошо кунам. Ҳами поён равен ҳастам апаҷон мега. Не апа эфир карда будам Дина. Фаҳмо. Дина ман корда будам неки. Понести ответственность за все свои проступки. Ты никогда не простишь. Сиву якум лайк Мунавварҷон мега. Раҳмат апаҷони Ниса. 16 коммент. Салом алейкум апаҷони хушрӯякам, ами қаёдатон кардам. Ва алейкум ассалом Абдусамад. Чӣ хеле сӯзи хоҳарҷон, саломатиёт хубай? Нав буромадани будам омаден алиқати ҳардутон хай қабестам. Чо кади? Ин Мунаввара наёфтама мега Али. 38 лайк. Раҳмат барои лайкот Абдусамад. Чо карди хоҳарҷон? Ҳама каса хуш омаден. Алиҷон комментда лайк монен комментимда мега ина. Силка Мунавварҷони апа мурам ба лайк пайк коммент монеда мега. Апа ами қазиқам барои чӣ? Хонада ҳама вирус. Ваҳ ба худо. Агане хуҷанд на самом деле бисёр шидайда чиош касалошан ки Абдусамад. Худо шифои комилтон тя. Агане эҳтиёт кунетон. Нисаҷон кани силкатон ман обуна ба фикрам шумода мега. Раҳмат апаҷон. Пага апа худам дабдала. Безеб. Ай Мунаввара мада дро обуна шав коммент навис мега ма ҳатман мешавам мега Али. Мунаввара инами Али ам дастгирӣ кун каналша. ҳам эфир кардам, ҳам ду намуд авқот кардам. Кам корома карда истам. Хай худора шукр амишта. лекин як кори ганда мондааст. Айдар дуромада сумка пунком мондаму. ҳавои ҳолям истодааст. пеши дарда. Ҳама тарафа будаа мега. Беҳтарин.
ба худо ду намуд авқут кардум. ҳама вақт худам нигоҳубин кардостам. Сета хона боз авсунам таваллуд кардагӣ кесиро болои ин больницаравӣ. Худоё. Худо ҳамашона як шифои комил диҳад. Хишру нигоҳшон кун. Хай ба ҳар ҳол ту мисол духтарӣ мефаҳмӣ ина. Хай хишру табобатшон кун. Баъд ду намуд авқота сёмка накардем. Ман партофтам видеои бисёр шавад. Апаҷони кори хато кардем. Туда бояд мепартофтум. Охе чӣ бугум Нисоҷон? Чӣ кардам? Ози ман пасудам аста харидагиам ҳавайёра сёмка мекунам агане. Баъд дар ту мепартом. Худут баъд музика мондаву баъд гап зада чӣ кун? Майли? Монтаж кун. Барои ки ман охи хишм надод бовар мекунӣ хоҳарҷон ман ай сутка омадам хоб рафтам то ҳозирам тапакарам чӣ карда наметонам. Видео накардам агане бо пасуда як гала ҷамъ кардан дар кор. Пасдои нава бировардан дар кор барои сёмкакунӣ. Хишм надод ростӣ накардам. Пройдите вакцинацию. Вакцинируйтесь. Вакцина спасет жизнь. Ба худо як гала смс омадаи. Гап нест апаҷон. Кор худаш монда мекунад апаҷони ширин. Охи Нисоҷон бовар кун сутка осон нестай. Ҳами так гармай бовар кун мурдем. Ҳама мо аррақ кардем. Ҳами та ҳамаи ҷо камерай. Кор накунию бин. Задания бояд мо то саҳара ҳавая иҷро кунем да. 100 падон чӣ кардем? Задания иҷро кардем. 100 падон. Ба худо ба даҳан осонаи. Ҳа Мунавварахон лайк ба чанд сум мегирен меган. кӯдакҳои шумо чӣ хел апаҷони азна аҳли оила? Худора шукр Абдусамад созан. Саҳари гап задам то хона расида омаданма ки дина саҳари барвақт занг зада гап зада рафтагӣ будам. Ина акнун чи ай худо хоҳад пага бо саҳари зангшон мезанам. Бояд този занг мезадам дер шида ва ё хоб рафтан намедонам. Ниса 5000 рубл мега. Апаҷон шумо чӣ кор мекунед? Завода кор мекунам. 1 сол шид худора шукр. 8 июлда ози документҳома бисупорам аҷа мебурам беҳадгар. Я 50 градус ҳастай даруни корхонамон. Бо форма мепӯшенда да оҷа. Формаи яхела. Ҳамита синтетика ҳаво намедроя. Ҳавая брюкша овардам тасмадорай. Ҳавая тасмоша брида партом. Не апаҷон соати таҷике барвақт. Мебинам ози яке занг мезанам. Мунавварахон шӯхӣ мекунам мега. Давно вы выполняете поручение Павловского?
мо Тоҷикистонда баробаре мегам. Опаҷон Исо шумо чанд таваллудатон мегам? ин лайкҳои ман кам шудестанд. Нав 31 буд, бо 30 шуд. Тоба. Майли апаҷон эфира кишта дам гиред, ужинату накунед, шумо монда шидагед. Ҳозир мекушам. 38 лайк биқаб. Раҳмат мардак. Барои лайкҳо тарбуз наёфтӣ, ҳа? Бибиоиша лайкҳом кам шудост мегам. Кия Бибиоиша? Ман Бибиоиша неку? Папа, может, номи канали мардак ман нав кардам, духтаро? Мардак, тез биё, кино сар кардеса. Соати чанда свор мешӣ? О, ибо номи мардак тунам дига шуд меҳо. Нисо вайрус мардак ма канал шуда видео партофтам. Обуна шавен дӯстон мегав. Мунаввархон 31 ма будам. Чаро кам шудестай мега. Язна салом алейкум мега Абдусамад. Обуна шавен дӯстон мегавоҳӣ мардак ман блогер шидааст. Апаҷон болода Бибиоиша омада буд мега. Ва надидам. Мунаввара 30 лайк дугунаҷон. Фаҳмо. Силкато напартоин папаҷон мега. Папа силка оварда наметона оли хабка. Обуна шиди ку урус? Таджичка? Ё нашиди? Видеои гудакома партофтагӣ будам. Ҳозир силкаша меорам худам. Слушаю, Папа Петрович. Дарюк, ты как? Все отлично. Машина это спорили. Рана вообще поверхностная, так что завтра уж должна быть на работу. Только что задержали Павловского. Так что работа давно. Возвращайся поскорее. Вас понял, выполняю. Мардак? ин просмотрот ганда зур шида ба худо. 83 та просмотр ҷамъ кардаи ку. Пешравиот зур. ина силкаи канали мардаки маҳай. Апаҳомон монда шидагӣ боз хел авқот. Акнун шумо пасдора шумо шуед нашуед адо шумо. Чия не пасдаи саҳарӣ мешум ҳамаша якта карда бурда мондум қабисиё нест. Ҳама чим реза тайёр буд. Язна лайк монен комментимда обуна мешавам мега. Мунаввара ҳозир язна биёя ма чӣ худам ҳозир бе ҳамин силкада обуна шида бестам то лайк мондана. ҳавайда обуна шидам ҳозир ай канали мардакам баъд обунат лайкат мемонам. Ба ҳамуҷа нависта мемонам. Абдусамад кай лайк мемонин ман ба мега. Ман иқа намефаҳмам мега. Мардак очаи интернет кияй охи? 27 обуна шидам мега. Раҳмат. ина ин силкаи мардаки маҳай закрепит кардам духтаро. 8 лайк Язнаҷон. И чиқа асалчаҳои ширин.
ҳоли хона бирасам мемонам лайк ҳаматон да мега раҳмат апаҷон 27 лайк шида мега раҳмат раҳмат мунаввар силкатуна партоин мега Абдусамад 28 обуна шида мега учаи ютуб зурда охи мега ҳо мардакам то ҳатто номуш алиш карда наметона мардак буҷем тез кино сар мешава овози 2-3 минут пас апа номаш атизе алишер мекунед апа номаша чихе алишер мекунед номи чира алиш хай апаҷон ман акнун хуб мебурам пагоҳ бо кор ҳамаи хуби назбин апаҷон майли хай ай пишти заказои ту овора шида гаштам даами гармӣ охи хуб шидӣ барое ки дина бояд мегирифтӣ охи нагирифтаӣ ман ба умеди кишида рост хона омадам агане худам мерафтам мегирифтам шавои хуш нисоҷон раҳмати калон хоҳарҷон ман омадам хоб набурд мега оӣ биё биё апаҷон язнара азоб доден гарми тарбуз не тарбуз набиё гуфтам ина наёвардаиса ира ҳамин набиёргӯӣ и тамом ай хирсандира дига намедонам парида парида мебиёя ҳамин мардакама ба худо як хлеб биёр бигӯям тамом бало мезанам мара кор нафармо бефара шидам и хелу хел гуфта сар мекунам номунасаби ютуба чӣ хелиш кунам мега ҳа ҳоли видео карда да чид мепартом да инстаграмат мепартом ниса хоби хуш мегам ма дидам видеои кӯдакотуна ширинчавора раҳмати калон бибиёишаҷон хай апаҷон мега хай хай нисоҷон шавои хуш пагас аре эфир мекунам кор рафтанда хай бо хабар мегирӣ апаҷони бибиёиша хуш омаден созен мегам бибиёишаҷон эфир накардаиси ту таҷричка дар комменти ман лайк монен мегам Абдусамад дар комменти ман лайк монен апаҷон мега Абдусамад лайк монден апаҷони бибиёиша дар комментам лайк монен
рамил хоҳарҷон комменти ман ба лайк монен мега ду тамондум бахил мега рамил ин номи кӣ мега имя салом духтаракои фасон ва алейкум ассалом имяҷон чӣ хели сӯзи саломатиёт хубай хуш омадӣ ай хидм рамил мега рамила апаҷон тахмина салом ва алейкум ассалом ҷонум чӣ хели сӯзи хуш омадӣ мардак ба худо рафтам хомӯшурбота хабаргирӣ намакша метишим қиртиқам сух ба худу дамам гирифт алейкум салом мегам мардак ина чоёта тайёр кардаистам хеле зана бо ай киҷо меёвӣ ими апаҷон дар комменти ман лайк монен олами орзу салом ба ҳама ва алейкум ассалом орзуҷон чӣ хели сӯзи саломатиёт хубай хоҳарҷон хуш омадӣ сӯзин хубен дӯстон худо рашагирсоз алейкум салом апаҷони орзу имя сӯзи дугон имяҳо оҳо орзугул салом мега рамил хуб ҳастен бибиоиша имя салом мунаввара апаҷони орзу хуш омаден лайк монӣ омаден мега қалавори сайти ман имрӯз кӣ мешавад рамил қатӣ мунаввара созу меша серкорӣ шидам ки курум ай пашми сарма бисёр ай имя хуш омаден мега шугрсоз раҳмат нас худатон чӣ хеле напай тахбина худора шугрсоз ҷонам давлаталӣ хуш омадӣ давлаталӣ салому алейкум ва раҳматуллоҳи баракоту ва алейкум ассалом хуш омадӣ ҳокида лайк мона мунаввара мегам то саҳара мешинам рамил қатӣ лайк ҷамъ карда апаҷони тахмина силкама дор бикаш мега биёр рамил ава ҳамин силкаи боло кашолда обуна шав хоҳарҷон канали дуюми май ба удалит кунам спасибо ва алейкум салом давлаталӣ ҳамҷа лайк монин комментам да паҷон мега мунаввара имя меҳмонӣ биё канали мо мега бибиоиша салом обуна шидам папа может раҳмати калон олами орзуоли биёямай телефони шумда мешам шумуда ӯ аккаунт дар телефони мардакай мондам ку мунаввара мега олами орзу шидам апаҷан тахмина бо зангулаш майли хайр амилҷон агане силката биёр кашолка
Никак не успокоит. Ну-ну, какой ты шумный. Все, давай, тише. Да, я его слышу. А ведь я же его не похищаю. Не переживай ты тут. Ну что? Олами салом алейкум мегам. Силкаи болода лайк шапа кунед комменти. Ман қатти Рамил мегам. Орзуи эфир намекунӣ дига ӯ ҷумар пайдо нашид дига мегам. Алейкум бар салом дугунаҷони имям. Рамилҷон силката биёр охи. Это я. Вас подозревают в покушении на жизнь Намека Эмирхана. Вам необходимо проехать в участок. Только этого нам еще не хватало. Не может быть. Должно быть тут какая-то ошибка. Не бывает дыма без огня, глупая девочка. Подождите, стойте. Намек Эмирхан — это я. Я уверен, это не так. Не знаю, Эфенди, нам поступил сигнал, проверяем. В участке разберутся. Я еду. Ҳо агар канал ма букоим иёвиман ту имя мегам. Не имя соатон пуршид. Заявка равон кардам ответаш дад дорум. Табрик Орзуҷон. Орзуҷон илоҳим ба қилои баланд барасӣ хоҳарҷон. Очень надеюсь. Давлаталиё буна шида мега раҳмат миннатдорум имияҷон. Орзу лайк Монина Фаҷон мега. А в детстве он вечно жульничал в играх. Все старшие хотят перехитрить малышей. А еще он любил меня пугать. Например, когда лучше Омин раҳмат апаҷон. Тахминаи илоҳим шумоям ба қуллӯи баланд расен. Раҳмати калон ҷонум. не считай звезд. Это такой большой грех. Ты что? Ин мардакам кино нагзара фута давида омада истаира. Только еще в зеркало поглядывала на всякий случай. Ма. Ты устала слушать? Извини. Нав сар кард кино биё. Рамил шумои қатъи мунаввара лайк мондум. Бо чандум лайк буд навистагиам комментариётон дамега. Имя дар комментам лайк Монин апаҷон. Раҳмат апаҷони Орзу ҳози мегам. Раҳмат уче бибиёиша худо шумоям соатотон тез пур шава баракаша бинед. Бибиёиша лайк Монин коммент дар комментам мега. Ассалому алейкум. Як сутка надидем мана. Я знаю. Ова. Время лечит. Но боль не проходит. К ней привыкаешь. раҳмат апаҷони Орзумо девона шудем. Ай лайк ҷамъкунӣ намедонем ки мондагӣ мега. Зарядмон тамом шуд. Раҳмат Орзуҷон. Ина заказумам омадааст. Не замерзла. Сейчас. Возьми мое пальто. Вот. Сагдам. Кан партфту. Интересно, на что она еще способна. Ты не должен был приводить сюда Етер Намек. Имя лайк Монин комментам дамега. Раҳмат Орзуҷон. Орзу мега имя. Как она могла покушаться на твою жизнь? И этим она платит тебе за добро. Нет, сестра.
Произошла какая-то ошибка. Намык, почему ты так защищаешь эту женщину? Не понимаю. Имя Паджон, поставьте лайк на моем комментарии мега. Молчи. Не имя ходума мхи. Самоучка навёт гирифтистам. Все будет хорошо. Не плачь, успокойся. Аллах. Что происходит? Я так и не понял, кто заявил на тетю. Тебе-то что? Тебе что? А что это такое? Пагабуами хайдига миру. Орифов апокалит. Нет дыма без огня. Все это я. Салом алейкум Орифов. Авал салом. Вот ведь дрянь. Ой, май канали ягон кас бра мегум. Ключ ҳаста? Гуфта хишро мепурсам. Ита зури када омади ба худо тарсидам, калит додам. Это правду говорят. Ози ай вай канал ман лайкотун мемонам. Я буду телефон тамара. Ты уже одной ногой в могиле, а все резвишься. Ина Мунаввара Что ты делала? ки ина мардак мутекбари умад амҷа силкотна ку биёри ма ябура обнатон эчи шавам лайкотна монам ба и каналам. По глазам вижу, ты боишься меня, Джуни. Этот страх доставляет мне удовольствие. И его логичным продолжением будет огромная радость, которую я испытаю, когда убью тебя. Осторожнее. Раҳмат апаҷони урзу Рамил русиш гирифти ку мега. Стукам да болоҳо Рамил айтра дида истам, айкира надида истам. Мунаввара ҳозир Тебе не жить. Помни это, Джуни. 206 шиде. Рамил Файтов 48 лайк 28 комментария будаса. Ха комментария намемонам Рамилҷон 48 лайк ай номи канали дигаримон. Алло, брат. Маму. Баъд Мунаввара ёвам ҷагане. Ҳа Мунаввара 32 лайк будааст, ина 33 лайк шиди ҷонам. Вот она покушалась на дядю. Рамил Прошу тебя, ну, 10 лайк шиди, бо якта чит будааст. Я перезвоню, только не волнуйся, ладно? Алло, Хакан, прокурор Егит Аслан. Ты дал поручение задержать Етер Аслан по делу Намыка и Мерхана? Кто это? Имя лайк монем мега. Ну хорошо, я понял. Рамил 48 Мунаввара Сюда. 30 чандум. Мне надо в участок. Что случилось? 48 тамом мондум имяҷон. Что? За что маму задержали? Егит. Раҳмат апаҷони асалам мега. Шумо ки моро дастгирӣ мекунед, мо ҳам шуморо ҳатман мекунем, духтаро. Вильдан, почему это с нами происходит? Это просто ошибка. Это недоразумение. Все будет хорошо. Кани ош убна аз номи Саид Тиҷи. Это что? Ин Саид Тиҷи будааст. Раҳмати калон Саид Тиҷи, биё хуш омадӣ дударҷон. Не бойся желаний своих. Ты кто? Я жена дяди Андрея. Они могут исполниться. Доброе утро. раҳмати калон барои падаркаҳот. Что это? Решение комиссии. За разъяснениями обращайтесь в суд. Толи дастуру мешӯя? Сегодня в 21:55. Алқота биёро. Ман сари ҷои кор мида баня карда омадам. Ҳеҷ ка нагуфтай попшим қати диромадам. Попши навм қати басаночким қати. Ман тура гуфтам ки слансим биёр наёвардаисти, а? То ҳар рӯз 3 рӯза ёвардаисти. Ба худо даи попшиҳои служебнику мурдам. Ҳамин рӯз таи пом баланд када хов рафтам. Ҳамин попши слансим зур буд. Дикаса пушида кандемина. Магазини смешные цены гирифта будам. 250 рубл буд, намедонам. Рамил мана гуфтӣ мега. Инаш дамоне лайк мега, комментум дам. Мара мегу Мунаввара. Рамил ина гуфтӣ. Паску ба худо да эфирм жалоб миёя охи бо кинои турецкӣ.
4 канал қатӣ омадам интизор шав мондагиша чӣ хел ваъда кардам ҳозӣ мебиём раҳмати калон хай 5 ташқати буша Саидиҷи додарҷон баъд 5 ташқати пага буша барое ки бо яки ютуб тоза накна ҳо Рамилҷон ай куҷо медонӣ хушрӯём мега ҳис кардам мегам Наргиз Мустафоева Мунаввара 34 лайк Рамил 50 мондам олами орзум мега Бибиоиша 1 лайк мега видео эфири мадам лайк бимонохӣ Наргиз хуш омади апаҷон раҳмат орзу мегам ба худо ман 1 соата эфир карда будам 3 соату 20 минут чида рафтӣ воҳ Мунаввара ишам мошин пошинаи чӣ мега бивоиша апаҷон мара намебинӣ лайк мон дар комментам мега Зуҳро ман омадам хуш омадӣ ҳолиам эфирм рафтаистай Зуҳроҷон мекушем ки духтаро нав омадаистам буромада натонистаистам хуш омадӣ мегам Зуҳроҷон хуш омадем Зуҳро ба фикрам як дам памша гирифту бобо омад ина монда Мунаввара 42 лайк музиката куш жалоб мебиёя ҳамира мегум охи мардакам мегӯи гӯшаш кар боша раҳмат ҳаматонда апаҷону мегам иштаъмонен ина бо иш ай ки номи кияй охи номи худатай Мунаввара иштаъмондам 43 лайк шид хоҳарҷон Рамил 51 лайк мега раҳмат апаҷони бибиоиша Покушение на убийство. Это серьезно. Тяжкая статья. раҳмат апаҷони бибиоиша ҷон бибиоиша мадам лайк монин о ҳамиштаъмонд мега 42 апаҷон тахмина хай шабои хуш майли мияҷон хуш омади хоҳарҷон шабои хуш апаҷон тахмина 5 канал қатӣ шидам чӣ хеле гуфтӣ мондагиш паго раҳмати калон Саидҷон Ты стреляла в навык Эмирхана? дарваяш 34 агар ҳозир бишай агар ютуб тоза намекуна Саидиҷи Чтобы спасти жизнь Артема, ты позабыв о гордости, акай Саид лайк мондин мудда мегам а сколько бедных Саид мадам шави нобуна и все ради того, Саид акаҷон дар комменти ман ҳам лайк монин ба каналотон мегам не ха агар не тоза накуна Саидҷон ҳамаш қатӣ абура биша ҳозир мерам мебинам ки чӣ қадр хурсанд мешам 30 этих долгих. ман кино набинама тра тамошо кунам Делала это ради своих детей, а не ради себя. Все ради вас. ман як рейс хоб карда хестам ин эфири апаи апа мега адона шудай ку о эфири 1 соатаи ман 3 соату 24 минут шид
мо намемонем ки адду шава, мега охи. Расследует другой прокурор. Почему ты задаешь вопрос? Ты вскочил ночью, чтобы приехать сюда? Пригласи коллегу. Пусть допрашивает он. Отвечу. апаҷои тахмина 5 канал қатъӣ шидам, ҳеҷ вақт удалид намешавад. Хай фаҳмо. 5 таи дигаш қатъиан метавонӣ бишавад ки Саидҷон. Мо хираҳо ҳамиҷа даем мега. Вақте ман шидам, шумо сразу шавен охелда уд мекунад. Охир мададай чӣ наомадааст? Ну кто? И зачем ты пришел? Авай уведомление daha Наргиз шидасмада. А что бы мы там делали, Игорь? А? Я была юной, когда овдовела. Да еще и с 3 детьми на руках, один из которых оказался малолетним преступником. Что бы я делала? Ок мега. Быть вдовой — это преступление. За это Чӣ намешидай, Фотима? в законе об этом сказано. Унавро бунашавин мега Зуҳро. Айна Зуҳро ёд гирифтаи ку балуча силкамонира. А что бы мы там делали? Как бы мы там выживали? Скажи мне, как? Скажи мне. Акаҷони Саид ману Рамил дар лайк монен канал ҳотон қатъӣ мегам. Да не было у нас ни одного варианта, Игорь. Ты совсем меня не слушаешь. Неужели ты не понимаешь? Я тебе говорю, что была совсем еще девочкой без образования и денег. И был у нас только дом. Помнишь людей, которые после смерти твоего отца клялись во всем нам помогать и не оставлять в беде? Не Лайк монен мега. Зуҳроҷон намедурӯи ку силкатонда мега. Акай Саид ман обуна шидам шумо дакаҷон мегам. Только после этого ты меня еще больше возненавидишь. Решишь, что я бессердечная. И никогда не любила твоего отца и даже не уважала его. Я признаюсь тебе, сынок. Бибиоиша ман комменти шумо ба дуюм лайк ҳамон да мегам. Я больше переживала не из-за этого, а из-за того, что не знала, как теперь быть. С 3 детьми на руках и без средств к существованию. Да твоя мать предательница. И у нее совсем нет гордости. Это так. Ты пришел сюда ради этого? Ты даже не смотришь мне в глаза. Зуҳро силкатон кор намекунад. Апаҷон як бор дуроин ку админка мега. Ози. Ну говори. Из-за этого ты Нашидаистай дуромада ман натонистаистам лекин. Чӣ ба? Ма ози силкаи Зуҳро яхида меёрам духтар ози ҳаминот. Пока ты не спишь. Ясно? Никакой результат. Сестра разбилась на нож. Ман ҳоли нав ёд гирифтаистам. Ин аз силкаи Зуҳро духтаро. 7 утра. Что это? Рамилҷон. Шуд обуна шидам 23 мега. Фаҳмо раҳмат апаҷон. Вкусни рецепти да касе нест обуна шавен духтаро дастгириш кунед. духтарҷоно хама эфира мекушам 3.5 соат шид ба худо соата беҳад кам метя. Хай мардак ма авқот павқот шаб биёрам битиям ки ай кор омадай. хоҳе нага хай шумо чахчах кунед телефон беста. Намеарзад Зуҳроҷон.
На любых поверхностях, больших или маленьких, живут миллиарды бактерий и вирусов. Теперь им негде скрыться. Доместос сбивает все известные микробы, в том числе вирусы. Доместос. Непобедимый. В каждом холодильнике из ресторана есть РЗ. Теперь за 30%. Например, двухкамерный холодильник Novix за 13 990. Это разрушительный удар по ценам. Я из-за того, что пробилась сюда, поломала кровь. Я чемпионка России по гимнастике. Профессиональный гимнаст тебя не подпустит. Надо что ли, дальше. Ты там так навижу. Она замуж вышла. Думаю, что это глупо. Слушай меня сюда. Я не твоя жена, он не твой сын. Я тебя предупредила, отвали от нас. Смотри, рэпи и другие хиты по промокоду лето 2021. Смотри только на Море ТВ. Если слышишь про гитару, KFC бесплатная доставка при заказе в Delivery Club. Пустырников много, а пустырник Орта Ковала один. Он может не только успокаивать, но и снижать давление, выравнивать ритм сердца. Пустырник Орта Ковала. А ты пенсионер? Карта Ашан бесплатно. А что другое? И все тут. Уверенность рождает доверие. Пустырник. Для детей маленькие вещи имеют большое значение. Поэтому они так любят киндер-шоколад с молочной начинкой. Киндер-шоколад. Когда мало, значит так много. Когда в стране миллионы дач, найдется тот, кто захочет купить твой бассейн. Продай его в объявлениях ВКонтакте. Объявление ВКонтакте. Здесь уже половина страны. Загрузка до 8 килограмм. Стирает. Лера делает кому доступно. خم شروع گفتم پگاه کار میبرم نمیبرم ایتا سه روغن شده رحمت کلان سعید جان این ششم شای یا کجا مودم پدرکه کنین لایک میگه یا برای لایک چرا افیرم بمونو خی سعید جان یا پاجون مودم پدرکه کنین اکا جان ببوشه شدم چورم لایک рамил мода подарка намекнан чи Что хватит? На что? Да, я много знаю. Ты уже устала меня слушать. Извини меня. Давай. Что? Расслабиться? Я не понимаю. партоян силкооту намега партоян акаҷон силкаи болода мега болора удалит кардама мунаввара мондестам апаҷон лайкура ҳаштум канал қатъи шудам дона пай тахмина 1000 раҳмати калон саидҷон салафандам нон астай рамил биёр мега ман рамил ҳастем ҳамуҷа коммент омода исроил обна шавиен мегам
ина акаҷон силкаи ман қатъи Рамил лайк монен. Еще и адвоката ей нанимали. Ты серьезно? Браво, Намык! Слушай, Тики, ты за глупой ревности ты не видишь дальше своего носа. Я должен нанять Из-за глупой ревности? Ты серьезно говоришь? Намык, ты обуна что, аз не номи понимаешь, Саиди о ҷи чем тахмина идет па речь? тайёр шавен дигару. Раҳмати калон. И он тоже мой сын. Я не могу потерять его из-за твоей глупой ревности. Я этого не допущу. Не позволю, поняла меня? Вкусно. 421. Апаҷон як силкаи Рамила болода монен. Ко? Ина. Сядь, пожалуйста, и послушай меня. Сядь, я прошу, садись. Что теперь будет? Маму что, посадят? Я уже звонила Егиту. Может, еще... Мунаввар 56. Не случится. Все будет хорошо. Утром полетим. Белол, поставьте лайк на моем комментарии. Вой, Рамил, урусидон шидаю. Наверное, страшно. Юсю, тетя сильнее всех, кого я знаю. И увидев тебя в слезах, она разозлилась бы. Юсю, дорогая, не пойми меня неправильно. Но ты родила ребенка от незнакомца, ни одна мать это не примет. Но тетя не только не отвернулась, да? А еще и защитила. Ну какая мать не побоялась бы гнева родни? Тетя не побоялась. Взгляни на мою мать. За бокал вина зовет меня алкоголичкой. Я сказала ей, что не буду больше пить. Пусть только она меня поддержит. И что Қатоҷикане мин навистам нашид гуфтум она надо мной только чо яки уруси бинависам ака мефаҳма. Не намонда истай ку 24 мега Зуҳро сладкий хуш омадин. Мунаввара обуна шавен. Мешавам мегам. Сладкий лайк монин комментимда боло силкада обуна мешам. Ҳо то обуна нева чия лайк монин тамом. Апаи ки апаи Зумрад. Сладкий уголок. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Хуш омадӣ Муҳаммадҷон. Сладкий обуна шавен мегам. Апаҷон силкама маҳкам кун. Кадомида подписчик дар курай обуна шавад камен монад. Дастгириш мекунам. Только честно программа дорум мебинам. Ки шуд. Ҳо. Ку силката биёр ки ҷон Саидиҷӣ. Ина ман ай Саидиҷиро чӣ кардам духтаро дастгирӣ кунен. Ҳамаи каналош қатъи чӣ мешава? Обунатон мешава. Инда омада 10 та зиёд қатъи обуна шид. Раҳмати калон Саидҷон. Белол обуна шавен мега. Рамил ман қатъи ин акаи Белолам ба кадом забон гап занам ки лайк монам мега. Саидҷон ҳамин духтаро ҳамин силкашон оварда истанд. Ҳавайда
дар комментария лайк мон ду дар ҷоя меёрам чӣ кунам конкурсда иштирок доранд. Билол обуна шавин мега Зуҳро. Шидай и каналош қатъи туда шидай. Ман қатъи сӯзи апаҷони ман сӯзи хуби саломатиёт хубай худоро шукр Муҳаммадҷон сӯз. Ай ту пурсем чӣ ҳол дорӣ? Ман кор дорум апа кадом мешава камент монам. Майли хаагане раҳмати калон. Худованд аз ту розӣ боша Саидҷон. Барои дастгириёт раҳмати калон. Саид иҷӣ шудан шуморам шавен. Комментария бимон дар последний видеош ки Зуҳро мешава ҳатман каналош қатъи кор доштай. Саид Радноиҷон мега Муҳаммад. О честно мегӯя акаҷон обуна шидам лайк монен мега. Саид ман шидам лайк монен комментим да мега. Рамиб ба 3 канал лайк мондам комменти Назар прода дӯстам мега. Боксмастер всего за 129 рублей. KFC. Пусть для удивительного будет время. Потряси, сломай, попробуй. Акай Муҳаммад обуна шавен мега. Ман тида давно обуна шидагим тирам ба ҳама каналот буша мега Муҳаммад. Время на то, что любишь. Более тяжественный отдых может быть признаком заболевания вен. Используйте Летом. Заботьтесь о том, чем вы дорожите. Летом для здоровья и красоты ваших ног. Куда занг назади имрӯз? Ман бегаи занг мезанам гуфта будам ба худо ба умеди эфир занг шунам назадам нигоҳ дошта шидагишон. Ки мақсад буваҷонам занг мезанам. Бува обязательно бегаи занг зан. Ман нигоҳ карда мешинам ганҷина. Саид манам ҳастам Назар прода мега. Мунаввар нав дуромадам силкаи мондагида я лайк мондам. Саид тиҷора дастгирӣ кинен ба 10 каналош шуморам дастгирӣ мекунам. Ина силкаш дар боло закрепит кардагиай обуна шавен. Духтартон ганҷина ном дора апаҷон. Ҳо акаҷон ҳаду силкаи Рамилдам ҳаста мега. хай ман кор дорум касе обуна шид камент монен иншоалло дастгирӣ мекунам дӯстон только честно. Рост мегӯй Саидҷон. Обуна шида адпис мешдагӣ бошен лучше обуна нашавен. Касе то охира боша обуна шавен дастгирӣ кунен. хоҳарҷону ҳама каса дуроин подписатсия кунед ва мода камент лайк монед. Марам ҷошта обуна мешавам мега Муҳаммад. Майлаш акаҷон барори кор мега Рамил. Нет, поеду. Молодец, еще и ты уедешь. Майлаш акаҷон барори кор. мардак авқути нағзиндагита кардам ба пагата. Бугум чи ай? Ё диди? Макарон, оши, сер, гӯштак. Ты уходишь? Да. Ты так и не сказал, зачем пришел. Я стреляла в маму. Я дар комментам лайк монед дӯстон.
Рамил ман мона мега. Потому что много лет назад он убил одну женщину. бибиоиша ман монда мега. хай дӯстони азиз, манам мебурам. Ман видеоҳои духтароро тамошо карданам дар кор дар группа партуфтагиам. Я 5-6 видео дорам, ҳаваёро тамошо кунам ва ёям дастгирӣ кунам. ҳаматонда раҳмати калон омаден дастгирӣ карден. ҳаматонда шавои хуш. 4 соат шиде фирма. И была так счастлива. Так кто она? Она хотела подарить нам это наследие. хаяпаҷон равен кушен хобҳои раҳмониё. Но он сказал, раҳмати калон шумода духтаро. пагаи эфир саҳарӣ мекунаму. я никогда не насиб боша пагаи дига бо ҳамин вақти бегаҳтар да мекунам. ай ховхезам. шавои хуш ҳаматонда.